ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. бинандаҳои азиз, барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо менамоем. бинандагони гиромӣ, таваҷҷӯҳ намоед ба паёми шодбошии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба муносибати ҷашни байналмилалии Наврӯз. ҳамватанони азиз, фарорасии ҷашни Наврӯзи байналмилалиро ба ҳамаи шумо мардуми шарифи Тоҷикистон, ҳамватанони бурунмарзӣ ва мардумони ҳавзаи тамаддуни Наврӯз самимона табрик мегӯям. орзумандам ки рӯзу рӯзгоратон аз файзу баракати ин ҷашни зебои табиат ҳамеша пур аз шодиву нишод бошад. Наврӯз ҷашни бузурги миллии мо тоҷикон ва оғози соли нави аҷдодӣ аст ки ба пешвози фарорасии он табиат ва тамоми мавҷудоти олам эҳьё мешавад ва дар ҷону рӯҳи инсонҳо умед ба зиндагӣ ва дӯст доштани он дигар бора зинда мегардад. яъне Наврӯз айёми гузариш ба фасли нави зиндагӣ, пирӯзии гармӣ бар сардӣ, ҷашни равшанӣ ва нур, дӯстиву муҳаббат, шодиву хурсандии ҳамагонӣ ва шукуфтани орзуҳо мебошад. аҷдоди фарҳангиву тамаддунсози мо тавонистанд ки ҷашни Наврӯз ва расму оинҳои онро дар тӯли ҳазорсолаҳо ҳифзу нигоҳдорӣ карда то ба рӯзгори мо расонанд. Наврӯз ки решаҳои он аз суннатҳои фарҳангии ниёгони мо сарчашма мегиранд, рамзи эҳтиром ба табиат, арзгузорӣ ба арзишҳои инсондӯстона ва қаробату ҳамдигарфаҳмӣ миёни халқу миллатҳои гуногун ба шумор меравад. ин ҷашни зебои табиӣ дар раванди рушди таърихӣ бо ҳикмату фалсафаи инсонпарваронааш ба тамаддуну фарҳангҳои дигар таъсири амиқ расонида аз ҷониби халқу миллатҳо тадриҷан пазируфта шудааст. яке аз омилҳои ба ҷашни байналмилалӣ табдил ёфтани Наврӯз маҳз аз ҳамин иборат аст. бояд гуфт ки маҳз унсурҳои неку писандидаи маънавӣ, фарҳангӣ ва иҷтимоии Наврӯз ва ҳамоҳангӣ бо табиат инсонҳоро ба ҳам меоварад, муттаҳиду муттафиқ месозанд. муносибати байни онҳо ва вазъи рӯҳии онҳоро дар ҳоли эътидолу оромӣ ва шодиву сурур нигоҳ медоранд. зеро ҳамаи оинҳои наврӯзӣ дорои аҳамияти инсондӯстона, ҳикмати рӯзгор ва ташвиқи ҳаёти орому осоиштаи аҳли башар мебошанд. ҳамдиёрони арҷманд, Тоҷикистони соҳибистиқлоли мо ва мардуми покниҳоду фарҳангпарвари он меросбари ҳақиқии
این جشن عالمگیر اعتراف شدند، زیرا تمام سنت و آیین‌های انسان پرورانه نوروز محض در سرزمین اجدادی ما و در تمام قلمروی کشوری بیشت آسایمان پاک و به آلایش حفظ گردیدند. یعنی تاجیکستان محبوب ما واقعاً وطنی اصلی نوروز است. محض رسم و آیین‌های انسان پرورانه نوروز و دیگر جشن‌های آریایی از جمله سده، تیرگان و میرگان که در کشور ما از برکت شایب استقلالی احیا گردیدند، عامل پایداری و ماندگاری ارزش‌های ملی و فرهنگی و علمی و ادبی مردم آریایی تبار در صحیفه های تاریخ می باشد. بنابراین هر یک فرد وطن دوست و با ننگ و ناموس در حفظ این سنت و عنعنه ها و برگزاری شایسته جشن‌های باستانی مردمی باید سهمگزار باشد. نوروز در وطن محبوبمان تاجیکستان نه تنها همچون جشن فرهنگی و مردمی بلکه به صفت سنت مهم احیای طبیعت و تلاش برای فراوانی عزیز و گرامی دانسته می شود. یعنی نوروز جشن پیوند انسان با طبیعت بوده، آدمان را به عملهای سازنده و آبادگرانه تلقین می کند و به آنها الهام و نیرو می بخشد. این است که مردم زحمتکش ما بعد از جشن سده و در عرفه نوروز طبق عنعنه گذشتگانمان آمادگی را به کارهای بنیادکاری از جمله کشاورزی و نهالشنانی وسعت می‌بخشند. دایر به این مسئله من ضمن سخنرانی خود در مراسم افتتاح کنفرانس سیوم بین المللی عاید به 10 ساله بین المللی عمل آب برای رشد استوار 2018-2028 گفته بودم که در دایره اجرای برنامه کمودیزارکنی طبیعت کشور تا سال 2040 باید زیاده از 2 میلیارد بیخ نهال شنانده شود. حالا تاکید می نمایم که محض ایام نوروز زمان احیا گردیدن طبیعت برای تطبیق این هدف بزرگ فرصت بسیار مهم می باشد. یعنی همه ما را ضرور است که روزهای مساعد بهار را جهت آباد و زیبا و سرسبز و خرم گردانیدن کشور بیشتاسایمان ثمرناک استفاده بریم. هموطنان ما خوب می دانند که سالهای آخر بر اثر مشکلی گلوبالی از جمله تغییریابی اقلیم وضع جهان تا رفت مرکب و بحرانی گردیده امنیت آذوقواری کشورها را تحت خطر جدی قرار داده ایستاده است. چون این شرایط
ناروادار می سازد که به رشد ساحه کشاورزی توجه خاصه داده برای حفظ امنیت آزقواری از حساب استحصال محصولات کشاورزی خودی بیش از پیش کوشش نماییم و تمام ذخیره و امکانیت های موجوده را به این سمت روانه سازیم. از این رو کشاورزان مملکت و همه آنهایی که در اختیار خود یک پارچه زمین دارند باید از هر یک روز مساعد بهاری ثمرناک استفاده کرده گرفتن 3-4 حاصل را تأمین نمایند و استحصال محصولات غذایی را افزایش دهند. هر یک عائله که صاحب زمین پرزنتی و نزد حولگی می باشد باید هر وجب آن را برای تأمین عائله خود با آذوقه‌واری و ذخیره مواد غذایی ثمرناک استفاده نمایند. مردم عزیز تاجیکستان طبق سنت های نیک نوروز اجدادی به استقبال این جشن فرخنده مکان زیست و اشیای روزگار و سر و لباس خود را تازه و آزاده و نو می کنند که نو عداوت را از قلب خود پاک می سازند و همدیگر را با چهره کشاد و پرمیر تبریک می گویند. همدیاران ما در این ایام همچنین عملهای خیر و ثواب از جمله کمک و دستگیری یتیمان و معیوبان و عائله های کم بضاعت و نیازمند را انجام می دهند. ما را ضرور است که با نوروز اجدادیمان که جشن بین المللی اعلان گردیده است افتخار نماییم. آن را عزیز و گرامی داریم، زیرا جشن نوروز برای ما رمز وحدت ملی و دوستی و محبت بوده. دیروز، امروز و فردای ما مردم آریای تبار را به هم می پیوندد. باور دارم که نوروز عالم افروز و سال نو اجدادی با قدم‌های نیکش به خاندان مردم باننگ و ناموس و فرهنگ دوست و صلح‌پرور تاجیک سلامتی و خوشحالی و فتح و گشایش‌های نو می آورد. ما باید هر روز بهار را برای نهالشنانی تازه آزاده کردن هر یک خانه و کاشانه و سرسبز و خرم گردانیدن محل زیست خود، سازندگی و آبادانی وطن عزیزمان و زحمت اهلانه خرد و بزرگ کشور استفاده بریم. ما سرزمین اجدادیمان را با اتحاد و سرجمعی و با دستان خودمان آباد می سازیم. دولت صاحب اختیارمان را نیرومند و پیشرفته می گردانیم. کارگاه و کارخانه های نوی استحصالی بنیاد می کنیم و برای هموطنانمان جایهای نوی کاری مهیا می نماییم. هموطنان عزیز ما خوب می دانند که مردم ما همه گونه جشن و خرسندی خصوصا نوروز را با خانه تازه و آزاده، ظاهری زیبا و آراسته و باطنی
پاک و به آلایش استقبال میگیرند. ما نباید فراموش کنیم که تاجیکان در بین مردمان جهان همچون ملت فرهنگی شناخته و اعتراف شدند. ما باید نام نیکی ملت فرهنگی را با آداب بلند انسانی و مدنیت لباس پوشی در همه جا بخصوص هنگام به پایتخت آمدن و سفر به کشورهای دیگر پاس داریم. ضمناً خاطر نشان می نمایم که ایام نوروز بهترین فرصت برای برگزاری هر گونه همایش و آزمون‌ها جهت تبلیغ و معرفی لباس‌ها و طعام‌های ملی می باشد. همچنین در خاطر باید داشت که در بین مردم ما ذبح چاروا برای گذراندن چهارمهینه‌های نوروزی رایج نیست. این جشن را گذشتگان ما با آماده کردن طعام‌های ملی از گیاه‌های شفابخش دیار بیشناسایمان و با رعایت قاعده‌های صرفه و سرشته‌کاری برگزار می‌نمودند. در این روند ما باید به تربیت فرزندان از خردسالی و به کمال رسانیدن کادرهای بلند اختصاصی جوابگوی به طلبات عصر پیشرفت علم و تکنیک و تکنولوژی ها دقت اولین درجه دهیم. با اطمینان به حس بلند ملی و احساس گرم وطن دوستی مردم سربلند کشور اظهار می نمایم که در روزهای جشن نوروزی بین المللی و من بعد نیز ما همه یک جا با کار و فعالیت صادقانه تاجیکستان عزیزمان را باز هم آباد و زیبا می‌گردانیم و اعتبار و آبروی آن را در جهان بلندتر می‌برداریم. با چنین نیت‌های نیک بار دیگر تمام مردم عزیز تاجیکستان را به افتخار جشن نوروز صمیمانه تبریک گفته با همه شما و هموطنان برونمرزی سلامتی، خانه آباد، بخت و اقبال نیک و فیض و برکت آرزو می نمایم. جشن نوروز بین المللی مبارک باد هموطنان عزیز. فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره بخشش جزای شخصانی که به محروم ساختن از آزادی محکوم کرده شدند. بخشیده به عید بین المللی نوروز و در اساس پرینسیپ انسان دوستی مطابق ماده 69 کنستیتوسیای جمهوری تاجیکستان فرمان می‌دهم. جزای 897 شخصی که به محروم ساختن از آزادی محکوم کرده شدند طبق رویخط ضمیمه گردیده بخشیده شده آنها از ادای من بعده جزا آزاد کرده شوند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان شهر دوشنبه 20 مارس سال 2025. در اساس پرینسیپ‌های بشردوستی، غمخوری به عائله و کودکان و نورسان با فرمان پرزیدنت جمهوری تاجیکستان درباره بخشش جزای شخصانی که به محروم ساختن از آزادی محکوم شدند، در عرفه عید بین المللی نوروز جزای 897 نفر محکوم شدگان بخشیده شده، آنها از ادای من بعده جزا آزاد کرده می‌شوند. فرمان مذکور نسبت محکوم شدگان تطبیق می‌گردد که برای صادر نمودن جنایت‌های نشاندان وزنین درجه میانه و وزنین از آزادی محروم کرده شده در مؤسسه‌های اصلاحی ادای جزا می‌نمایند. بهسازی وضع ساحه‌های اقتصاد ملی با استفاده ثمرناک ذخیره و اقتدارهای مالیوی، استحصالی و طبیعی کشور تقاضای زمان است
که در جمهوری تاجیکستان با توجه به واسطه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از روی سیاست ثمرناک خواست تطبیق برنامه و نقشه های هدفناکی رشد عملی می شود. اینک سال 2025 با دورنمای مکمل نظام علاقه و قدم های هدفناک در راه وسیع نمودن فضای اطلاعاتی و رقمی جمهوری تاجیکستان با راه نوسازی سیستم علاقه را مکمل می نماید. تطبیق این روند در جمهوری تاجیکستان همکنون با نوآوری ها تحکیم بخشیده می شود. مفصل همکار ما فخرالدین محمد یوسف گزارش می دهد. равандҳо ва таҳаввулоти асри 21 фазои комилан нави замони соҳиби истиқлолӣ талаботи рӯзафзуни ҷомеа ба иттилои дақиқу саривақтӣ ва тарғиби ҳадафҳои олии халқу ватан аст. ҳамаи ин аз ҷумлаи аҳдофест ки бо таваҷҷӯҳи бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон зарурати дар соҳаи алоқаи мамлакат амалӣ кардани ислоҳоти куллиро пеш овард. инак тадбири навбатӣ дар самти баландбардоштани сатҳу сифати фаъолият ва имконоти техникӣ. Системаи алоқа ва технологияҳои рақамӣ бо тарҳи навтарин аз рӯи нақшаи мукаммал фаъол мегардад. низоми алоқа ва дастрасӣ ба интернет бояд гуфт ки то имрӯз маҷмӯан интернет дар ҷумҳурӣ аз ҷониби 6 ширкати хизматрасониҳои алоқаи мобилӣ ва 15 ширкати хизматрасониҳои алоқаи нуқилӣ таъмин мегардад. иқдоми нав ҳамакнун дастрасӣ ба интернет, ташкили хатҳои алоқаи байналмилалӣ алтернативӣ бо эътимод ва табдил додани қаламрави ҷумҳурӣ ба минтақаи фаъоли транзитӣ беҳтар хоҳад шуд. дар ин самт аллакай аз оғози соли 2025 хадамоти алоқа ҳамкориро бо операторони алоқаи барқии як қатор кишварҳои хориҷӣ низ тақвият дода тарҳи навро роҳандозӣ менамояд. рушди технологияи муосир ва хизматрасониҳои замонавии электронии тақозои замон аст ки дар кишвари мо низ баҳри дастрасии фарроғ ба имкониятҳо роҳандозӣ мешаванд, аз ҷумла дар алоқа ва низоми технологияҳои рақамӣ. тараққиёти босуръат бо таҳаввулоти навбанав, инак тақозои ҳамкадамӣ бо замон, оҷилият ва ҳамоҳангист ки дар ин раванд бояд низом ва тартиб низ такмил дода шавад, зеро рушду пешрафти тамоми соҳаҳо бе технологияи муосир ғайриимкон мебошад. ҷумҳурии тоҷикистон кишвари мо бо пешоҳангӣ аллакай шинохта шудааст. дар раванди ҷаҳонишавӣ имрӯз тоҷикистон низ дастовардҳои хос дошта бо дар назардошти рушди устувори иқтисодиву иҷтимоӣ, аз ҷумла муҳайё сохтани имконоти боз ҳам бештару хубтари зист барои аҳолӣ тадбирҳои муассирро роҳандозӣ менамояд. масалан, ҳадафҳо дар самти татбиқи ҳукумати электронӣ. ин тасмим бо мақсади мукаммалгардонии кору хизматрасониҳо пеш гирифта шуда дар як вақт бо таъмини суръат ва сифат иҷрои амалҳои заруриро таъмин менамояд ки вақт ва ҳам хароҷотро коҳиш хоҳад дод. солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия бо дар назардошти равандҳои инноватсионӣ ва истифодаи ҳамаҷонибаи имкониятҳои технологияҳои рақамӣ дар иқтисодиёт ҳадафи нав аз соли 2025 то 2030 эълон гардид. 5 солаи минбаъда ҷиҳати пешбурди иқтисоди рақамӣ бо дар назардошти самтҳои муҳим таҳрезӣ гардида ба такмили фаврии заминаҳои ҳуқуқӣ ва қабули санадҳои дахлдор дар самти гузариш ба иқтисоди рақамӣ, инкишоф додани инфраструктураи рақамӣ то ба суръат ва сифати алоқаи 5G, рушди марказҳои коркарди маълумоту махзани мукаммали миллии он, рақамикунонии пурраи хизматрасониҳои давлатӣ ва ташкили манбаи ягонаи хизматрасониҳо диққати аввалин дараҷа дода мешавад. дар ин раванд бо ҷалби сармоя тарҳҳои мукаммал амалӣ мегарданд. таҳаввулоти нави технологӣ 30 мегабит сония ин нишондиҳанда то охири соли 2025 аст. дар 3 соли минбаъда ин рақам ба 100 мегабит сония расонда мешавад. мутобиқ намудани сатҳу сифати хизматрасониҳои алоқаи мобилии ҷавобгӯи талаботи муосир ба таҷдиду навсозӣ ва бунёди майдонҳои нави истгоҳҳои базавии алоқаи мобилӣ дар мадди назар аст. амалисозии технологияи навтарини рақамӣ ва роҳандозии тарҳҳои нав ки минбаъд дастрасии хизматрасониҳои низоми алоқаро ба аҳолӣ бо сифати баланд таъмин хоҳад кард, аз дастовардҳои назарраси даврони соҳиби истиқлолӣ маънидод мегардад. 95% ин шумораи истифодабарандагони интернети мобилӣ аз ҷониби аҳолӣ аст, аммо сол аз сол шумораи аҳолӣ ва истифодабарандагони интернет зиёд мегардад ки бо дар назардошти он операторони мобилӣ саривақт ҳудуди фарогирӣ ва майдонҳои насби истгоҳҳои базавӣ ва иқтидорҳои техникии худро бояд зиёд намоянд. бо ин мақсад хадамоти алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо операторони мобилӣ нақшаи мушаххасро таҳия карда бо ҷалби сармояи иловагӣ марҳила ба марҳила масъалаи сатҳу сифати хизматрасонии интернетро дар ҷумҳурӣ ҳаллу фасл менамояд.
тадбири самараноки дигар пайвастшавии бефосила ба интернет тавассути афзоиш додани нуқтаҳои истифода барои Wi-Fi дар мақомоти хизматрасон ва маконҳои ҷамъиятӣ аз ҷумла дар боғҳои фарҳангию фароғатӣ, бозору фурӯшгоҳҳои бузург, меҳмонхонаву тарабхона, фурудгоҳҳо ва монанди инҳо аст. тарҳои ҳадафнок минбаъд ҷиддӣ роҳандозӣ шуда дар муддати кӯтоҳтарин бо натиҷаҳои назаррас ба қайд гирифта хоҳад шуд. аз ҷумла лоиҳаи таҷдиди шабакаи нақлиётии магистралии баландсуръат. вобаста ба ин дар 3 соли оянда гузариши пурраи интернети мобилӣ ба наслҳои 4G ва 5G аз рӯи минтақа, инчунин то 80% таъмини дастрасии аҳолӣ бо интернети нуқилӣ ба нақша гирифта шудааст. дар ин самт дар баробари тасмимҳои муассири ҳукумати мамлакат ҳамзамон иҷрои сифатноки ӯҳдадориҳо аз ҷониби операторони мобилӣ низ тақозо мегардад. бо мақсади тақвияти рушди бомаъром ва устувори соҳа аз ҷониби мутахассисон ва масъулини хадамот, лоиҳаи барномаи давлатии рушди соҳаи алоқа дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 таҳия гардида ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод хоҳад шуд. почтаи тоҷик муосиргардонии фаъолияти ин ниҳод низ афзалияти дигари фаъолияти соҳавӣ пазируфта шуда барои рақамикунонии соҳаи муросилоти почта, инчунин истифодаи он барои вусъати фаъолияти маркетплейсон, тиҷорати электронӣ ва иқтисоди рақамӣ тадбирҳо роҳандозӣ мегарданд. тадбири дигари самаранок дар доираи татбиқи лоиҳаи нав баҳри сифатнок роҳандозӣ ё худ иҷро шудани фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ, хизматрасонии минбаъдаи ҳамёнҳои электронии ташкилотҳои молиявию қарзии кишвар ва саҳифаву барномаҳои мобилии хизматрасониҳои давлатӣ тавассути интернет ба таври ройгон роҳандозӣ мегардад. илова бар ин, дар сурати сифр будани маблағи тавозун ва ба охир расидани ҳаҷми интернет, иҷрои амалиётҳои электронӣ ва ғайринақдӣ пурра имконпазир мешавад. тадбирҳои андешидашуда ва пешбинишаванда имконият медиҳанд ки дар доираи солҳои рушди иқтисоди рақамӣ ва инноватсия, роҳандозии шабакаҳои насли 5G ва фаъолияти муназзами воситаҳои электронии пардохтҳо таъмин гардида, дар ин самт масирҳои мушаххаси пешбурд ва таҳкими ваколати соҳавии хадамоти алоқа таъмин карда шавад. таҳаввулот ногузир аст, дигаргунӣ тақозои зиндагӣ ва замон мебошад. навоварӣ дар соҳаи низоми алоқа бо пешрафти замон рушд ва инкишоф мекунад. ҷомеаи имрӯз ниёз ба иттилои тоза ва оҷилӣ дорад. ин аст ки усули нав пеш гирифта шуд. навовариҳое ки дар соҳаи алоқа ба вуҷуд меоянд, ҳадди ниҳоии рушд намуда, идомаи таҳаввулоти техникӣ аст ки чун тақозои замон амалӣ карда мешаванд. инак аз ҷониби ниҳодҳои давлатӣ тасмимҳо пеш гирифта шуданд. ҳамакнун баҳри таъмини сифатнокӣ ва дастрасии хушсифат ба интернет бояд операторони мобилӣ низ масъулиятшинос бошанд. фахруддини муҳаммадюсуф, маъруфи абдуллоҳ, муҳаммад саиди камол, ахбор. имрӯз дар сарпрокуратураи ҳарбии ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи ҳайати мушовараи сарпрокуратураи ҳарбӣ ва шӯрои ҳамоҳангсозии фаъолияти мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ва идоракунии ҳарбӣ баргузор гардид. дар ҷаласа масъалаҳо вобаста ба ҳолати иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъвати тирамоҳии соли 2024, инчунин ташкил ва муташаккилона гузарондани даъвати баҳории соли 2025 ки аз 1 апрели соли ҷорӣ оғоз мешавад, баррасӣ шуд. зикр гардид ки ҳамасола даъвати шаҳрвандон ба хизмати ҳарбӣ дар сатҳи лозимӣ гузаронида шуда, сафи ҷавононе ки ба таври ихтиёрӣ ба хизмат сафарбар мешаванд, зиёд ва нақшаи даъват иҷро карда мешавад. дар ҷаласаи мазкур ҳамчунин масъалаи мубориза бар зидди экстремизм ва терроризм мавриди баррасӣ қарор гирифт. гурӯҳи кории ҷумҳуриявӣ бо мақсади шиносоӣ аз шароити мавҷудаи қабули меҳмонону сайёҳон, вазъи хизматрасонӣ, иҷрои тадбирҳои ободонӣ, сабзу хӯрамгардонӣ аз мавзеъҳои сайёҳӣ ва марказҳои хизматрасонии шаҳру ноҳияҳои мамлакат дидан намуданд. иброҳим Назруллозода гузориш медиҳад. гурӯҳи кории ҷумҳуриявӣ бо мақсади шиносоӣ аз шароити мавҷудаи қабули меҳмонону сайёҳон, вазъи хизматрасонӣ, иҷрои тадбирҳои ободониву сабзу хӯрамгардонӣ аз мавзеъҳои сайёҳӣ ва марказҳои хизматрасонӣ аз шаҳру ноҳияҳои мамлакат дидан карданд. бо мақсади рушди сайёҳӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва ташкилу назорати корҳои ободониву кабудизоркунӣ дар мамлакат, гурӯҳи кории ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз шаҳру ноҳияҳои Бохтар, Левакан, Қубодиён, шаҳри Тус, Носири Хусрав, Ҷалолдини Балхе ва Хуросон дидан намуданд. тибқи иттилои масъулин дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, 145 мавзеъҳои сайёҳӣ, 933 ёдгориҳои таърихӣ фарҳангӣ, 70 мағозаи фурӯши армуғонҳо, 45 боғу гулгаштҳо ва 251 истироҳатгоҳу осоишгоҳ фаъолият дошта, дар тамоми фаслҳои сол имкони қабулу пазироии меҳмонону сайёҳонро доранд. бо вусъат ёфтани корҳои ободониву созандагӣ дар мамлакат, баҳри боз ҳам тавсеа ёфтани шароиту имкониятҳои сайёҳӣ дар вилоят, иқдомҳои зиёд амалӣ гардида,
ҳоло дар қаламраи вилояти Хатлон 119 меҳмонхона, 141 тарабхона ва дигар иншооти марбути соҳа фаъолият дошта, дар ин самт корҳо боз ҳам идома дорад. тавре мутахассисон иброз менамоянд, сол аз сол бо беҳтару хубтар гардидани шароити кору хизматрасонӣ ташрифи меҳмонону сайёҳони хориҷӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон зиёд гардида истодааст ки ин раванд барои боз ҳам беҳтар муаррифӣ намудани имкониятҳои сайёҳӣ, фарҳангу тамаддун ва дигар зарфиятҳои миллӣ мусоидат намуда истодааст. мувофиқи маълумоти оморӣ дар соли 2024 ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон 551338 нафар сайёҳони дохилӣ ва 72637 сайёҳони хориҷӣ ташриф овардаанд. дар баробари мукаммалу ба талаботи замон ҷавобгӯ гардидани шароити қабулу пазироии меҳмонон, ҳамзамон дар вилоят 19 ширкати сайёҳӣ, 26 маркази иттилоотии сайёҳӣ фаъолият карда, барои ҷалб, раҳнамоӣ ва муаррифии шоистаи иқтидору имкониятҳои сайёҳии вилоят хизматрасонӣ карда истодаанд. бо ба даст овардани истиқлоли давлатӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, давра ба давра заминаҳои рушди соҳаҳои мухталиф фароҳам оварда шуд. аз ҷумла соҳаи сайёҳӣ низ дар ин айём рушд намуд ва токунун имкониятҳо барои ҷалби меҳмонону сайёҳон дар ҳоли беҳтаршавӣ қарор дорад. дар минтақаи кӯлоби вилояти Хатлон низ барои баҳрабардории меҳмонону сайёҳон имкониятҳои муосир фароҳам оварда шудааст. тибқи маълумот айни замон 70 меҳмонхона, 54 мавзеъҳои сайёҳӣ, 27 истироҳатгоҳу осоишгоҳ, 57 тарабхона, 190 ошхона, 28 осорхона, 15 ширкатҳои сайёҳӣ, 472 ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ ва дигар шароити хизматрасонӣ дар шаҳру ноҳияҳои минтақаи Кӯлоб мавҷуд мебошад. дар идомаи гурӯҳи кории ҷумҳуриявӣ аз мавзеъҳои сайёҳӣ ва марказҳои хизматрасонии минтақаи Кӯлоб низ дидан карданд. Кӯлоб ҳамчун шаҳри ободу пешрафта ва дорои имкониятҳои васеъ барои ҷалби меҳмонону сайёҳон мебошад. тибқи иттилоъ, ҳоло дар ин шаҳри бостонӣ 19 меҳмонхона, 7 мавзеъҳои сайёҳӣ, 44 ёдгориҳои таърихиву фарҳангӣ, 33 нуқтаи хизматрасонии бонкӣ, 5 боғҳои фарҳангиву фароғатӣ ва дигар имкониятҳои зарурӣ муҳайё буда, давоми соли 2024 9740 нафар сайёҳони хориҷӣ ба ин гӯшаи диёр ташриф овардаанд. дар ноҳияи восеъ низ дар заминаи татбиқи ҳадафҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соҳаи сайёҳӣ дар ҳоли рушд қарор дошта, соҳибкорони ватанӣ низ ҷиҳати таъмини шароити хизматрасониҳои сифатнок саҳмгузорӣ карда истодаанд. ин раванд ба он мусоидат кардааст ки ҳоло дар ноҳия шумораи меҳмонхона ва марказҳои гуногуни хизматрасонӣ бо фароҳамсозии шароити муосир зиёд гардида, боғу гулгаштҳои зебову муаттар барои сайру фароғати меҳмонон беҳтарин имконият дониста мешавад. қалъаи ҳулбуки ноҳияи восеъ ҳамчун мавзеи нодири таърихӣ таваҷҷӯҳи сайёҳони сатҳи байналмилалиро бештар ҷалб намудааст. ҳудуди имрӯзаи қалъа 4 гектару 30 сотих қитъаи заминро ташкил дода, дар соли 2024 1791 нафар меҳмонони хориҷӣ аз ин гӯшаи таърихӣ дидан карданд. саҳни ин ёдгории таърихӣ бо шинонидани ниҳолу дарахтони нодири сояафкану ороишӣ ва ҳамешасабз, инчунин гулу бутаҳо фазои накҳатбору мусоидро барои сайру фароғат фароҳам овардааст. дар ноҳияи муъминобод дар баробари соҳаҳои ҳаётанмуҳими давлатдорӣ соҳаи сайёҳӣ низ ба тадриҷ рушд ёфта истодааст. қалъаву осорхона, ёдгориҳои таърихӣ, боғу гулгаштҳо ва дигар муассисаҳои фарҳангиву фароғатӣ аз муҳимтарин мавзеъҳои сайёҳӣ дар ноҳия мебошад ки ҳамасола шумораи зиёди сайёҳон аз зебогиҳои ин ноҳия дидан мекунанд. эҳё ва фаъолияти чунин ёдгориҳои таърихӣ ва мавзеъҳои сайёҳӣ дар ноҳия аз дастовардҳои замони истиқлолият мебошанд. кӯҳи Чилдухтарон яке аз зеботарин мавзеъҳои сайёҳӣ дар ноҳияи Муъминобод аст. нуфузу шӯҳрати ин водии хушманзара чун мӯъҷизаи нотакрори табиат сокинони шаҳру ноҳияҳои гуногуни мамлакат ва меҳмонону сайёҳони хориҷиро низ бештар ҷалб намудааст. мавзеи Чилдухтарон худ ин як мавзеъ ҳаст ки дар тамоми дохил ва хориҷи кишвар шинохта шудааст ва дар унҷа инфраструктураи сайёҳӣ ба таври лозима ба роҳ монда шудааст ва омода аст ки дар ҳама мавсим қабули сайёҳонро ба роҳ монад. дар айёми баҳору таҷлили ҷашни байналмилалии Наврӯз иҷрои корҳои ободониву созандагиҳо дар ҳама минтақаҳои кишвар бо маром ҷараён дорад ва барои қабули меҳмонону сайёҳон бо омодагиҳои ҳамаҷониба тамоми имкониятҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. ноҳияи ховалинги вилояти Хатлон бо захираҳои нотакрори табииву фароғатӣ, мероси бои таърихиву фарҳангӣ барои эҳё ва рушди минбаъдаи соҳаи сайёҳӣ
байни дигар ноҳияҳои кишвар мақоми хосаеро соҳиб аст. бо мақсади огоҳӣ пайдо намудан аз вазъи инфраструктураи соҳаи сайёҳӣ ва дар шароити хубу муосир анҷом додани хизматрасонӣ ба сайёҳони дохиливу хориҷ гурӯҳҳои кории ҷумҳуриявӣ ба мавзеъҳои сайёҳии ноҳияҳои Ховалингу Балҷувон ташриф оварданд. ин тадбир нахуст аз мамнӯъгоҳи ҳазрати султони Увайси Қарании ноҳияи Ховалинг оғоз ёфт. иттилоъ дода шуд, ки мамнӯъгоҳ дар масоҳати 14 гектар ҷойгир буда, дорои 8 бошишгоҳ, 10 кати нишаст, 1 меҳмонхона ва сурфаҳо мебошад. дар ин мавзеи сайёҳӣ аз моҳи май сар карда то моҳи сентябр ҳамарӯза 400 нафар сайёҳ ташриф оварда, рӯзҳои истироҳатӣ бошад ин шумора ба 700-800 нафар мерасад. мамнӯъгоҳи таърихи фарҳангӣ аз соли 2004 сабти ном шуда, инфраструктураи он сол аз сол хубтару беҳтар гардида истодааст. муассисаи давлатии осорхона мамнӯъгоҳи ҷумҳуриявӣ ба номи Восе воқеъ дар ноҳияи Ховалинг низ аз мавзеъҳои сайёҳии ноҳия маҳсуб ёфта, ҳамасола сайёҳони зиёд ба ин ҷо ташриф меоранд. дар осорхона 2531 нигораҳои таърихие мавҷуданд. давраҳои асри санг то асри 19-ро дар бар мегирад. дар соли 2024 шумораи умумии сайёҳони дохиливу хориҷие, ки ба ин мавзеъ ташриф овардаанд, 7000 нафар аз ин шумора 105 нафарашонро сайёҳони хориҷӣ ташкил медиҳанд. майдони умумии муассисаи давлатии осорхона мамнӯъгоҳи ҷумҳуриявӣ ба номи Восе 3 гектарро дар бар гирифта, дар ҳар гӯшаи он расму мусаввара ва пайкараҳои ҳайвоноту паррандагони хонагӣ насб гардидааст, ки ин манзара диққати бештари сайёҳонро ба ин мавзеи хушбоду ҳавои як гӯшаи диёри меҳан ҷалб менамояд. дар ноҳияи Балҷувон низ иншоотҳои сайёҳӣ аз қабили меҳмонхона ва марказҳои хизматрасонӣ барои қабул ва хизматрасонии сайёҳони дохилу хориҷ дар сатҳи зарури мебошад. хотиррасон бояд шуд, ки азму талошҳои ҳукумати мамлакат дар ин самт пеш аз ҳама ба хотири боз ҳам ободу зебо гардонидани кишвари азизамон ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоии аҳолӣ борои беҳтар намудани инфраструктур, таъсиси ҷойҳои корӣ, таъмин кардани аҳолии деҳот бо оби босифати ошомиданӣ, бунёду таҷдиди роҳҳои маҳаллӣ, рушди инфраструктураи сайёҳӣ ва инкишофи ҳунарҳои мардумӣ ба талаботи муосир мутобиқ сохтани сатҳи хизматрасонӣ ва баланд бардоштани некуаҳволии мардум дар ҳар як деҳа ва маҳалли аҳлунишин нигаронида шудааст. аммо ҳастанд мушкилотҳое, ки масъулиятро талаб мекунад. аз ҷумла ба талабот ҷавобгӯ набудани иншоати ёрирасон дар шоҳроҳҳо, ҳангоме ки меҳмонон ва сайёҳоне ки ҳангоми сафар аз ин иншооти ёрирасон истифода мебаранд, таъби онҳоро коста мегардонад. таваҷҷӯҳ намоед ба ҳолати воқеии иншооти ёрирасон. инчунин ба мушоҳида расид, ки ошхона ва меҳмонхонаҳое, ки дар шоҳроҳҳо қарор доранд, дар арафаи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ фаъолият намекарданд. пас чӣ гуна метавон ба меҳмонон ва сайёҳоне, ки аз ин мавзеъҳо гузар мекунанд, хизмат расонид? гурӯҳи корӣ инчунин аз мавзеъҳои сайёҳӣ ва марказҳои хизматрасонии шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғ дидан карданд. ҳоло ки айёми баҳору наврӯз аст, ташрифи меҳмонону сайёҳони дохиливу хориҷӣ низ барои ширкат дар чорабиниҳои тантанавии ин ҷашни милливу мардумии бостонии миллати тоҷик дар назар дошта шудааст. ба ин муносибат дар ҳама шаҳру ноҳияҳо тадбирҳои омодагӣ ва иҷрои амалҳои ободониву созандагиҳо вусъат пайдо карда, хизматрасониҳои сатҳи баланд барои қабули меҳмонон таъмин мебошад. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакен баҳри баланд бардоштани мақоми сайёҳии шаҳр, инчунин ҷалби ҳарчи бештари сайёҳон тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. ҳоло дар шаҳр 26 ширкати сайёҳӣ фаъолият менамояд, ки 57% ширкатҳои сайёҳии вилояти Суғро ташкил медиҳад. дар мамлакат зиёда аз 3000 ёдгории таърихӣ мавҷуд аст, ки ҳар кадоми он таваҷҷӯҳи олимони маъруфи ватаниву хориҷӣ ва сайёҳону меҳмононро ба худ ҷалб менамояд. Саразм яке аз чунин ёдгориҳои кӯҳан ба шумор меравад, ки дар шаҳри Панҷакен қарор дорад. ёдгории Саранс бо қарори ҳукумати мамлакат соли 2000 ҳамчун маркази ташаккулёбии тамаддуни кишоварзӣ, ҳунармандӣ ва шаҳрсозии тоҷикон мамнӯъгоҳи таърихиву бостоншиносӣ эълон гардид. таи солҳои 2003-2008 5 ҳафриёти он болопӯш ва атрофи ёдгорӣ бо панҷара иҳота карда шудааст. дар ин раванд мавуду далелҳои илмии таърихиву бостоншиносӣ дар заминаи таҳқиқоти олимони ватаниву хориҷӣ барои ворид намудани Саразм ба феҳристи ёдгориҳои фарҳанги ЮНЕСКО пеш ва ин созмони бонуфус 31 июли соли 2010 Саразмро ба рӯйхати нодиртарин ёдгориҳои фарҳангӣ умумибашарӣ шомил намуд. ҷумҳурии Тоҷикистон имкониятҳои зиёди рақобатпазири соҳаи сайёҳиро доро буда,
дар фазои сайёҳии ҷаҳон метавонад мақоми устуворро касб намояд. аз ҷониби дигар ҷумҳурии тоҷикистон кишвари амну бехатар барои истиқболу пазироӣ ва сайругашти бемамнуияти сайёҳони хориҷӣ мебошад. шаҳри Истаравшан низ дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат омодагиҳоро ба истиқболи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ хуб ба роҳ мондааст. ҳоло дар шаҳр шумораи меҳмонхона, осоишгоҳҳо ва марказҳои гуногуни хизматрасонӣ бо тарҳи муосир зиёд гардида, боғу гулгаштҳои зебову муаттар барои сайру фароғати меҳмонон беҳтарин имконият дониста мешавад. осоишгоҳҳои табобатии шаҳри Истаравшан ба талаботи санитариву гигиенӣ ҷавобгӯ буда дорои ҳуҷраҳои барҳаво мебошад. он тибқи талаботи меъморию шаҳрсозӣ сохта шуда ба меҳмонону сайёҳон хизматрасонии хубу босифат анҷом дода мешавад. омодагиҳо ба истиқболи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ва барои қабули меҳмонон ва сайёҳон дар ноҳияи айнӣ дар сатҳи хуб қарор дорад. ҳоло дар ноҳияи айнӣ меҳмонхона ва ошхонаҳои муосиру замонавӣ фаъолияти назаррас дорад. ҳамасола аз ин ноҳия шумораи зиёди ҷаҳонгардон дидан мекунанд. ҳукумати мамлакат пайваста рушди соҳаи сайёҳиро самти афзалиятноки сиёсати иқтисодии худ мешуморад. шумораи сайёҳоне ки соли 2024 ба ҷумҳурии тоҷикистон омаданд ба 1 миллиону 400 ҳазор нафар расида нисбат ба соли 2019 12% ҳафзуда аст. дастовардҳои тоҷикистон дар самти соҳаи сайёҳӣ идомаи натиҷаҳои сиёсати президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар муаррифии мардум ва сарзамини тоҷикон дар арсаи байналмилалӣ мебошад. иброҳим Назлузода, Зайниддин Ҷабборов, Ахбор. имрӯз дар маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба рӯзи байналмилалии наврӯз ҳамоиш баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. дар баргузории ҳамоиш вобаста ба истиқболи сазовор аз ҷашни фархундаи наврӯзи оламафрӯз нахуст раиси маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон Файзалӣ Идизода вакилони парлумонро табрику таҳният гуфта изҳор дошт ки барои ҷаҳонишавии наврӯз саҳми президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бузург аст, зеро бо талошҳои ҳамаҷонибаи сарвари давлат аз 30 сентябри соли 2009 наврӯз аз ҷониби ЮНЕСКО ба феҳристи ёдгории фарҳанги башарият дохил карда шуд ва 19 феврали соли 2010 дар иҷлосаи 64 аз ҷониби Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид рӯзи байналмилалии Наврӯз эълон карда шуда, ҳоло дар саросари ҷаҳон бо як шаҳомати хоса баргузор карда мешавад. дар идомаи ҳамоиш чанд нафар аз вакилон баромад карда арз доштанд ки Наврӯз яке аз ҷашнҳои қадимаи мардуми ориэътибор буда, дар қатори дигар ҷашнҳои мардуми тоҷик аз ҷумла Меҳргон, Сада ва Тиргон тӯли ҳазорсолаҳо бо як шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн гирифта мешавад. мафҳуми Наврӯз аз калимаи тоҷикӣ гирифта шуда маънои рӯзи нав, тоза, рӯзи нахустин буда, ин тантанаи баҳор ва сароғози соли нав аст ки он ифодагари зиндашавии табиат, бедории наботот мебошад. ҳамзамон гуфта шуд ки омадомади ин ҷашни бузурги аҷдодиро миллати тоҷик имрӯзҳо дар сатҳи баланд баргузор мекунанд. Наврӯз дорои хусусиятҳои ба худ хос мебошад. мардумон пеш аз ид хонаҳояшонро тоза карда, занҳо ба пухтани таомҳои миллӣ машғул мешаванд. яке аз таомҳои миллӣ суманак мебошад ки он рамзи ин ҷашн ба ҳисоб меравад. дар ин рӯз мардум бо либосҳои идона вориди ҷашнҳо мешаванд ва дастархони идона меороянд. занҳо хони идонаро бо нозу неъматҳои ҳафсину ҳафтшин оро медиҳанд. наврӯз аз ҷумлаи бузургтарин ва маҳбубтарин ҷашнҳои тоҷикон мебошад ки аз даврони бостон ҳамчун мероси пурарзиши ниёгон то ба имрӯз расидааст. бо ҷаҳонӣ шудани ҷашни наврӯз рисолат ва нақши он дар самти густариши ҳамкорию табодули фарҳангҳо, ҳусни тафоҳуми байни миллатҳо ва таҳкими сулҳу субот дар байни халқҳои олам боз ҳам тақвият пайдо намуд. ба муносибати ҷашни байналмилалии наврӯз дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе чорабиниҳои пуршукӯҳи фарҳанги фароғатӣ баргузор гардид. гузориши хабарнигорони мо дар ин хусус. имрӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ шаҳри Душанбе ба ифтихори ҷашни байналмилалии Наврӯз чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар чорабинӣ масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва намояндагони касбу кори гуногун иштирок намуданд. нахуст меҳмонон аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва дастурхони ҳафтсину ҳафтшин, либосҳои атласу адрасу чакани тоҷикӣ, кашидадӯзиҳои миллӣ ва рамзи бевоситаи Наврӯз, сабзаи суманак дидан намуданд.
барои мо тоҷикон боиси ифтихор аст ки ҷаҳонишавии наврӯз натиҷаи иқдоми пайгиронаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. Аз ҷониби созмони милали муттаҳид ба ҳайси ҷашни ҷаҳонӣ пазируфта шудани наврӯз далели он аст ки ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ин оини воқеан ва моҳиятан фарҳангиву инсонпарварона эҳтиром дорад ва онро чун воситаи сулҳу субот, покиву садоқат ва зебоию бедории табиат эътироф менамояд. наврӯз бо нақши созандааш ба шудгор ва кишту кори замин, пошидани донаи умед, шинонидани ниҳол ва гулу буттаҳо, хулас оғози ҳамаи корҳои мавсимии баҳор ҳидоят менамояд. Аз ин лиҳоз тоҷикон ин иди моҳиятан азизу муқаддаси ниёгонро бо хурсандию арҷгузории беандоза таҷлил намуда беҳтарин орзую ормонҳояшонро бо наврӯзи хуҷастапай пайванд медонанд. таъкид гардид ки наврӯзро оғози соли нав ва ибтидои тақвими нав унвон намуданд ки наврӯз ҷашни баробаршавии шабу рӯз инъикоскунандаи фалсафаи баробарии инсоният дар рӯи замин буда мақоми он дар фарҳанги тоҷик ва ҳамзамон дар тамаддуни ҷаҳонӣ арзишманд мебошад. ин ҷашни аҷдодии мо шукӯҳу шаҳомати беназир дошта дар худ рамзи меҳрофарӣ, равшангароӣ, зебоидӯстӣ, ҳамнавоӣ бо табиату замин, нерӯи тоза ва қавӣ пайдо намуданд, ободкорию накӯкориро инъикос ва таҷассум намуданд. наврӯз аз маҳбубтарин ҷашнҳои миллии тоҷикон аст ки аз рӯзгори қадим ибтидо гирифта то ба имрӯз анъанаҳои олии миллӣ ва умумибашариро бо беҳтарин ваҷҳ идома мебахшад. наврӯз ва тамоми суннатҳои наврӯзӣ намунаи баланди одобу маърифат ва некию ҷавонмардӣ, хайрхоҳӣ, сулҳу нишод ва хушбахтии одамизод мебошад. дар фарҷом ҳунармандон бо сурудҳои ватандӯстона табъи ҳозиринро шод намуданд. сокинони ноҳияи синои шаҳри душанбе бо якҷаҳон меҳру ихлос ба наврӯзи байналмилалӣ ба ин саҳнгоҳи наврӯзӣ сарҷамъ омаданд то аз наврӯзи оламафрӯз истиқбол намоянд. воқеан наврӯз ҳамчун муждаи сарсабзии табиат, василаи муттаҳид намудани мардум ва кинаҳоро аз зил намудан дар фарҳанги миллати соҳибтамаддуни тоҷик ҷойгоҳи махсус дорад ва ҳамин аст ки бо фарорасидани ҷашни наврӯз ҳамагӣ сарҷамъ меоянд то шодӣ намоянду хурсандӣ кунанд ва лаҳзае чанд дар баробари сарсабз гардидани табиат онҳо низ шодӣ намоянд. саҳни чорабинии наврӯзӣ бо намоиши ҳунарҳои мардумӣ, суфраи ҳафтсину ҳафтчин, таомҳои миллӣ, матоъҳои духти тоҷикӣ, ҳунари дастии бонувони ҳунарманд оро ёфта буд. дар воқеъ наврӯз ҷашни умумимардумӣ буда, он чун рамзи ваҳдату саодат ва истиқлолият, нишонаи покиву озодагӣ дар таърихномаи миллати мо эътироф гардидааст. наврӯз ба ҳунару ҳунармандӣ пайванди амиқ дорад. аз ин рӯ дар айёми таҷлили он ҳунармандон маҳсули дасти худро ба маърази намоиш мегузоранд ва муаррифӣ менамоянд. наврӯз муборак! чугуне ки ба ҳамагон маълум аст, имрӯз дар боғи умари хаём мақомоти ҷойи ҳокимияти давлатӣ ноҳияи синои шаҳри душанбе ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ва ҷашни наврӯзи оламафрӯзро дар як шукӯҳу шаҳомати том ва хос ҷашн гирифта истодаанд. дар хони донаи наврӯзӣ аз ҷумла ҳафтсину ҳафтшину он расму русумҳое ки марбут ба наврӯз ва халқи тоҷик буд пешё ва ба намоиш гузошта шуд. дар баробари хони наврӯзӣ ва дигар расму оинҳои миллӣ ҳамчунин барномаи фарҳангӣ фароғатӣ ва театри кунонидашуда пешкаши ҳозирин гардид. наврӯз фарҳангест ки аз умқи таърих ба мо мерос мондааст. ин ҷашни ниёгон бо вуҷуди ба монеаҳои таърихӣ рӯбарӯ гардидан ҳастии худро нигоҳ дошт ва имрӯз бо тамоми суннату оинҳои накӯяш ҳамчун дастоварди муҳташами таърихию фарҳангӣ таҷлил мешавад. наврӯз биё, ҳар нафасат бӯи баҳор аст. рухсори ту оинаи гулрӯи баҳор аст. ҳар лаҳза хумори ту гира ҷумла ҷаҳонро, он қалби ту ошуфтаи гулрӯи баҳор аст. одатан пешвозу омодагӣ ба наврӯзи оламафрӯз аз шинонидани ниҳолу тоза кардани шаҳру деҳот то ба оростани хони идонаву гузаронидани бозиҳои варзишӣ ҷараён мегирад.
خوبی چنین عنعنه‌ها در آن است که ساکنان در این روزها به هم می‌آیند و به خاطر پایداری صلح و قدوم پرفیض و نیک نوروز خرسندی میکنند. نوروز آدم واقعا اینجا حس میکنه همیشه خیلی رنگیه، لباسهای قشنگ، همه باستانی، مراسم‌های باستانی. برای ما که از ایران میایم خیلی جذابه، یعنی به شخص برای من خیلی جذابه، چون انگاری که مثلا 1000 سال رفتی عقب و این بسیار زیباست. نوروز تاجیکستان خیلی زیباست، خیلی رنگارنگ و خیلی بانشاطه و مردمش هم بسیار مهربون هستن. این اولین سفر من به تاجیکستانه و خیلی دوست دارم اینجا رو. مردمش هم بسیار مهربون، خوش برخورد و مهمان نوازن. در تاریخ فرهنگ مردم آریایی هیچ یک عنعنه و رسم و آیین چون جشن خجسته و فرخنده نوروز عزیز و ارجمند نیست. نوروز پیوندگری نسل امروز با رسم و آیین، ارزش‌های استتیکی، مهر و صداقت و عنعنات نیاگان ما می باشد. جشن نوروز عمری درازی بیش از 5000 ساله دارد. طوری از نام آن برمی آید نوروز روزی نو معنی داشته در اولی سال نو خورشیدی راست می آید. نوروز جشن فرارسی بهار نازنین، زنده شوی طبیعت، آغاز کارهای کشاورزی و باغداری، پیامی برابر شوی شب و روز می باشد. از آمدن نوروز پیش از همه بچگان شادی نموده با اجرای مراسم گلگردانی به دیگران خبر می دهند. امروز خوشبختانه با دستگیری و سیاست پیشگیرانه پیشوای معظم ملت در شهر دوشنبه جشن با شکوه نوروز گذشته ایستاده است. ما زنان کوشش به خرج دادیم که یک دسترخوان ادانه را معرض تماشابینان گردانیم که در آن سهم زنان ناحیه سینا بین‌الملل کلان است. طوری به ما همگان معلوم است آراستن دسترخوان 7 سین و 7 شین و معرض مهمانان تماشابینان گرداندن هنرهای مردمی یکی از عنعنه‌های خاص نوروزی است. بهرها گلپوش گردن سر به سر. واقعا نوروز بیانگر روزی تازه، زندگی نوین و احیای طبیعت بعد از سردی زمستان می باشد. نوروز رکن مهمی خودشناسی ملی، وسیله پیوند نسل‌ها، رابطه گذشته و امروز، احیای عنعنه‌های زیبایی پرستی، انسان دوستی، دور ساختن کینه‌ها و همدیگر بخشی، رمز دوست داشتن و رسیدن به قدر زندگی خوش و خرم می باشد. این جشن کهن و مقدس تاجیکان را ساکنان ناحیه فردوسی در سطح بلند با رعایت سنت‌های اجدادی، تشکیل خوان نوروزی و دیگر چورابینی‌های مربوط به نوروز تجلیل نمودند. از صبح بروقت کارمندان تشکیلات و اداره‌ها، جوانان و استقامت کنندگان ناحیه به بزمگاه نوروزی آمده یکجا در فضای صلح و ثبات تاجیکستان صاحب استقلال شادی و خرسندی کردند. دسترخوان نوروزی که با انواع گوناگون خاصه شیرینی و کلچقندهای بولذت، محصولات کشاورزی و چون عنعنه 7 سین و 7 شین نمایش داده شده بود، از مهنت پیوسته ساکنان ناحیه بشارت می‌دهد. در گوشه دیگر چورابینی مذکور نمایش هنرهای مردمی تشکیل گردیده. هنرمندان اساساً زنان و بانوان مهنت دوست و چیره‌دست ناحیه نمودهای زیادی خوراک و دیگر شیرینی‌ها آماده کرده پیشنهاد اشتراکداران نمودند. امروز نوروز در باغ فردوسی خیلی خوب گذشت. البته همه یک خاطرات عیدانه داشتند، لباس‌های ملی داشتند. این عید بهار است، عید زیبایی است، عید بیدارشوی طبیعت است. هر روزتان نوروز، نوروزتان پیروز باد. ما از ایران، جمهوری اسلامی ایران، فارس، لارستان، بنده ناصر تقوایی هستم. تاجیکستان بسیار بسیار عالی، نمبر 1. مردمونش خیلی خوب، مهربان، مهمان نواز. از شما خیلی تشکر داریم.
дар ҷамъомади идона намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ноҳияи фирдавсӣ таъкид намуданд ки наврӯз тавассути сиёсати хиратмандона, дурандешона ва фарҳангпарваронаи роҳбарияти олии кишвар дубора эҳьё шуда имрӯз тамоми ҷаҳонро фаро гирифтааст ва ин ифтихори бузург барои миллати кӯҳанбунёд ва тамаддунофари тоҷик аст. ناصر حقیقت لاری هستم از شهرستان لارستان استان فارس کشور جمهوری اسلامی ایران. با توجه به تبلیغات و نگاه‌هایی که در رسانه‌های عمومی و فضای مجازی راجع به برگزاری جشن نوروز کشور عزیز ما برادر ما تاجیکستان تبلیغ شده بود، خیلی علاقه‌مند بودیم که حتما امسال با همراهان و همشهریان عزیز ایرانی خودمون در مراسم جشن نوروز شما شرکت بکنیم. ما این 2 روزی که اومدیم برای جشن نوروز شما از برنامه‌های خیلی شاد و خیلی خوبی استفاده کردیم و من لازم میدونم از رئیس جمهور شما که اجازه دادن بدون ویزا وارد کشور شما بشیم و در جشن نوروز شما استفاده بکنیم نهایت تقدیر و تشکر دارم. бо талош ва ташаббусҳои бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 30 сентябри соли 2009 Наврӯз аз ҷониби ЮНЕСКО ба феҳристи ёдгориҳои ғайримоддии фарҳангии башарият дохил карда шуда бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон ва пуштибонии як қатор кишварҳои ҷаҳон моҳи феврали соли 2010 дар иҷлосияи 64-уми Маҷмӯаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Наврӯз байналмилалӣ гардид. Мардуми фарҳангсолори мо ин ҷашни бостон аз гузаштагони худ ба мерос гирифта онро дар суннату анъанаҳо, ҳунарҳои мардумӣ ва адабиёти хативу шифоҳӣ бисёр васеъ ва ба таври шоиста инъикос карданд. арҷу эҳтиром гузоштанд ба арзишҳо ва муқаддасоти миллӣ, дӯст доштани ватан, эҳтироми ҳамдигарӣ ва муҳаббати самимӣ миёни инсонҳо дар барномаи мукаммали ҳунарӣ ки аз ҷониби ҳунармандони шуъбаи фарҳанги ноҳия ташкил гардида буд таҷассум ёфт. саҳнаҳои ҷолиб, суруду таронаҳои дилнишин ва рақсу бозии ҷавонону наврасон базмгоҳро пуршукӯҳ намуд ва боиси волидарӯҳии кулли иштирокдорон гардид. дар маҷмӯъ наврӯзи байналмилалӣ дар ноҳияи фирдавсӣ бо шукӯҳ ва мутобиқ ба завқи иштирокдорон доир гардид ки дербоз дар хотири ҳар як нафар нақш мебандад. зоҳиршоҳи тағоимрод, Маҳмад Саиди Камол барои барномаи иттилоотии ахбор. ҷашни бостонии наврӯзи хуҷастапайро аз гузаштаи дур то ба имрӯз мардуми фарҳангпарвару ободгари тоҷик бо шукӯҳу шаҳомати хоса таҷлил менамоянд. имсол низ ин тадбир дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат дар рӯҳияи хуби ватандӯстию меҳанпарастӣ ва бо риояи анъанаҳои неки ин ҷашн истиқбол карда шуд. сокинони мамлакат бо омадани баҳори файзбору накатафзо анъанаҳои ҷашни наврӯзро бо эҳсоси баланди хештаншиносӣ ва ифтихори миллӣ амалӣ намуда истодаанд. хабарнигорони мо аз ҷараёни тантанаҳои ҷашнӣ ба муносибати наврӯзи байналмилалӣ дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат гузориш медиҳанд. дар суди олӣ ҳам бо иштироки роҳбарият, судяҳо, кормандони дастгоҳи суди олӣ, судяҳои шаҳри Душанбе ва ноҳияҳои он, судяҳои шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ ба муносибати таҷлили шоистаи иди байналмилалии Наврӯз маҷлиси тантанавӣ баргузор гардид. аснои суханронии роҳбарияти суди олии мамлакат қайд карда шуд ки боиси хушнудист ки ҳар сол мардуми шарифи Тоҷикистон яке аз бузургтарин ҷашнҳои миллӣ яъне Наврӯзи байналмилалиро дар фазои сулҳу осоиштагӣ таҷлил менамоянд. тазаккур дода шуд ки маҳз дар заминаи пешниҳоди пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби Созмони Милали Муттаҳид бо тарафдории аксари кишварҳои ҷаҳон 21 март ҳамчун рӯзи ҷаҳонии иди байналмилалии Наврӯз муқаррар карда шуд ки падидаи неку фараҳбахш аст. зеро дар ин рӯз мардуми шарифи Тоҷикистон иди байналмилалии Наврӯзро бо шукӯҳу шаҳомати хоса ҷашн мегиранд. нотиқон иброз доштанд ки ҷашни Наврӯз аз қаҳри ҳазорсолаҳо сарчашма мегирад ва бо сарнавишти пурпечутоб вале пурифтихору ибратомӯзи халқи тоҷик робитаи ногузастанӣ дорад. инчунин дар ниҳояти чорабинии ҷашнӣ ба муносибати Наврӯзи байналмилалӣ дар суди олии ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи фарҳангӣ низ манзури ҳозирин гардонида шуд.
дар суди олии иқтисодии ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба ҷашни наврӯзи оламафрӯз ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. дар оғоз иброз гардид ки тоҷикистон дар давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ бо оромишу осудагӣ ва пешрафту созандагиаш ба як сарзамини бишсосо табдил ёфта, мардуми заҳматкашу меҳнатқаринаш барои боз ҳам ободу зебо гаштани ин диёри ҳамешасабз якдилона талош меварзанд. дар тӯли ин солҳо кишвари мо таҳти роҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷашну идҳои миллӣ аз нав эҳё гардиданд. ҷашни наврӯз низ яке аз чунин ҷашнҳои миллист, ки давоми солҳои соҳиби истиқлолӣ шукӯҳу ҷилои тоза ба худ касб намуд. ҷашни наврӯзи фархунда дар замони истиқлоли давлатӣ чун як унсури ҳувиятсоз дар бедорӣ ва баланд бардоштани эҳсоси худшиносии ҷомеа нақши муосир дорад. наврӯзи ҷаҳонӣ имрӯз дар ҷаҳони розҳову ниёзҳои мардум як олами дигареро аз фараҳу хушиҳо эҳё кардааст. фараҳу хушие ки ҳамоҳанг бо осоишу ҳамбастагӣ ва ҳамдилию саодати миллати мо аст. таъкид гардид ки тоҷикон бо хирату фаросати азалии худ ин ҷашни зебои табиатро бо беҳтарин расму оин ва маросимҳои наҷиб таҷлил намуда онро ба як фарҳанги умумибашарӣ табдил додаанд. ба воситаи наврӯз мардуми тоҷик тавонист ки тамоми ёдгориҳои илмиву адабӣ, фарҳангию ҳунарӣ, хату забон ва дигар суннатҳои бостонии худро бегазан нигоҳ дошта то имрӯз идома диҳад ва онро дар арсаи ҷаҳонӣ шоиста муаррифӣ намояд. суруду таронаҳои ҳунармандон ба чорабинӣ шукӯҳи дигар зам намуд. дар вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон низ бахшида ба ҷашни наврӯзи оламафрӯз чорабинии бошукӯҳии идона доир гардид. бахшида ба ин ҷашни аҷдодӣ дар саҳни бинои вазорат гӯшаҳои наврӯзӣ ташкил гардида дар онҳо унсурҳои наврӯз, ҳафтсину ҳафтшин, таомҳои баҳорӣ, асбоби мардумӣ, сарулибоси миллӣ, гулдузиҳо, зарфҳои қадимӣ ва дигар ашёи зарурӣ ба намоиш гузошта шуданд. бояд гуфт ки ҳар гӯша фарогири дастовардҳои ҳунарҳои мардумӣ, минтақаҳои мамлакат, бозгӯкунандаи русуми аҷдодӣ ва маҳорати баланди ҳунармандон буд. зимни боздид аз намоиши пешниҳод гардида масъулин ба ҳунару маҳорати баланди иштирокчиён баҳои баланд доданд. дар ҷамъомади идона иброз гардид ки наврӯзи хуҷастапай ки аз ҷашнҳои қадимию мардумии тоҷикон аст, таърихан соли нави миллӣ ба ҳисоб рафта оғози баҳору фасли киштукор, эҳёи табиат ва ҷашни файзу кушоишҳо мебошад. ин иди мардумӣ асрҳо боз бо хушҳоливу фарҳ истиқбол шуда дар он бисёр анъанаву русуми аҷдодӣ инъикос меёбад. рушди бесобиқаи наврӯз ба давраи истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон рост омада маҳз дар ҳамин давра овозаву шӯҳрати он дучанд гардид, таърихаш амиқан омӯхта шуд ва бо ташаббуси пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ин ҷашн бо унсурҳои ваҳдатофарину инсондӯстонааш мақоми ҷаҳонӣ касб намуд. гуфта шуд дар ҳамоиш барномаи фарҳангӣ иборат аз шеъру сурудҳо дар васфи баҳору наврӯз идомабахши тадбири мазкур гардид. дар муассисаи давлатии маркази миллии тиббии тоҷикистон шифобахш ҷашни наврӯзи байналмилалӣ бо шукӯҳу шаомати хоса таҷлил гардид. дар чорабинӣ масъулин ва доираи васеи табибони ин муассисаи тиббӣ иштирок намуданд. таъкид гардид ки наврӯз покию покизакорӣ ва осудагию накӯкориро дар ҳамаи давру замон талқин намуда мардумро ба созандагиву бунёдкориҳо даъват менамояд. ҳамин аст ки ин ҷашни бузург бо шарофати озодию соҳибистиқлолии ватани маҳбубамон на танҳо мақоми расмиро соҳиб гардид, балки бо талошҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳайси ҷашни эҳёи табиату зебоӣ мақоми байналмилалӣ касб намуду ҳамчун омили ҳамгироӣ дар замони ҷаҳонишавӣ пазируфта шуд. яке аз суннатҳои бисёр неку шоистаи наврӯз он аст ки одамон ба истиқболи ин ҷашни фархунда макони зисту ашёи рӯзгор ва сару либосҳояшонро нав ё тозаву озода мегардонанд, маданияти заминдорию заминкорӣ ва боғдорию ободкориро ривоҷ мебахшанд. ба таъкиди иштирокдорони чорабинӣ имрӯз бо сиёсати сулҳҷӯёнаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кулли башарият маҳаки асосии наврӯзро ки инсонмеҳварӣ, ободкорӣ ва таҳкими дӯстию ҳамдилӣ аст, умқан дарк намуда онро ҷузъе аз фарҳанги хеш пиндоштанд ва ҳамасола бо шукӯҳу шаомати хоса ҷашн мегиранд. дар чорабинии идона ҳунармандони шинохтаи ҷумҳурӣ суруду таронаҳо ва барномаи рангини театркунонидашударо манзури иштирокчиён намуданд.
тавре аз таҳлилҳо бармеояд саноатчиёни кишвар аз наврӯз то наврӯз дар самти таъсиси корхонаҳои нави саноатӣ, зиёд кардани ҳаҷму номгӯ ва афзоиши истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ба натиҷаҳои баланд ноил шуданд. дастоварду имкониятҳо ва нақшаҳои минбаъда зимни ҷашни наврӯз дар вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон муаррифӣ карда шуд. дар ин рӯз кормандони вазорати саноат ва технологияҳои нав ва зерсохторҳои он дастархони идона ташкил намуда молу маҳсулоти ифодакунандаи фарҳанги баланди ниёгонро ба намоиш гузоштанд. аз ҷониби ҳунармандон таомҳои гуногун омодаву пешниҳод гардид. рушди саноат дар кишвар имкон додааст ки истеҳсоли либосҳои миллӣ бо тарзу усулҳои муосири хонесозандаи талаботи бозор бештар шавад. наврӯз таърихи кӯҳан дошта, аз гузашта то имрӯз ҳамчун ҷашни худшиносӣ, расидан ба гармӣ, эҳёи табиат, анҷом додани кишту кори баҳорӣ ва фараҳафзою таҳкимбахши дӯстӣ дар сатҳи баланд таҷлил карда мешуд. роҳбарияти вазорати саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии тоҷикистон эҳёи ҷашнҳои миллӣ ва баландшавии эҳсоси худшиносиро дар ниҳоди ҳар як нафар бо шарофати истиқлол ва сиёсати созандаи роҳбари давлат марбут донист. инчунин ҳунармандон бо пешниҳоди барномаи сатҳи баланди фарҳангӣ ҷашни наврӯзро дар вазорати саноат ва технологияҳои нав ба чорабинии ҳақиқии фараҳу хушҳолӣ табдил дода худро барои ҳифзу муаррифии тамаддуни оламшумули гузаштагон масъул медонистанд. аз субҳи барвақт мутахассисон ва кормандони вазорати нақлиёти ҷумҳурии тоҷикистон дар фазои ҳамбастагиву ҳамдилӣ муждаи ҷашни ҳумоюни байналмилалӣ наврӯзи ҳуҷастапайро ба таври шоиста истиқбол намуда моҳият ва ҳикмати наврӯзро чун рамзи бузургдошти инсон бо маросимҳои густурда ҷашн гирифтанд ва дар он хислатҳои неки инсонӣ ва беҳтарин ҳунару истеъдодро ба намоиш гузоштанд. расму оин ва суннатҳои наврӯзӣ ки маҳз дар онҳо сиришти неку рӯҳияи зафарманди мардуми ориёӣ нақш бастааст, ҷашни наврӯзро ҳифз намудааст. ҳама маросим ва суннатҳои фархундаи наврӯзи фархундапай табиатан тараннумгари покизасириштӣ, сулҳпарварӣ, инсондӯстӣ ва шодию фараҳмандӣ мебошад. зимни тантанаҳои наврӯзӣ иброз гардид ки ҷашнгирии наврӯз маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ шаҳомати дигар гирифта, имрӯзҳо дар тоҷикистони соҳибистиқлол бо ҷоҳу ҷалоли хоса ва дар кулли давлатҳои олам бо тантана таҷлил мегардад. зеро наврӯз сарчашмаи гаронбаҳои маънавӣ ва ҳидоятгари аҳли башар ба сӯи зиндагии орому осуда ва пурфайзу баракат аст. мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ ҳамчун оини деринаи наврӯзӣ миёни сохторҳои вазорати нақлиёт баргузор шуда бо нақши созандаи худ шодию сурури наврӯзиро шаҳомати дигар бахшид. дар анъанаҳои хос ба ҷашни наврӯз кори маъмули расмшударо дидан хатост, зеро наврӯз хусусияти иттиҳодбахшиву пайвандгарӣ дошта, мақоми ҷаҳонӣ гирифтани он боиси боз ҳам боровар гардидани дарахти сулҳу дӯстии халқҳои олам гардидааст. дар кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба муносибати ҷашни наврӯз чорабинӣ баргузор гардид. кормандон ҳама бо чеҳраи болида дастоварду имконият ва оинҳои наврӯзро ба намоиш гузоштанд. ба бар кардани либосҳои миллӣ, чеҳраи болида ва барномаи фарҳангӣ чорабиниро ба маҳфили сатҳи баланди идона табдил дод. ҳайати кормандони кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ кӯшиш доранд ки тавассути истифодаи пурраи имкониятҳо дар муаррифии тамаддуни оламшумули миллат ва афзун гардонидани дастовардҳо дар самти ҷалби сармоя муваффақиятҳоро бештар намоянд. бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар кумитаи бехатарии озуқаворӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии идона баргузор гардид. таъкид шуд ки наврӯз ҷашни ваҳдату ҳамбастагӣ ва худогоҳии миллӣ мебошад. президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар эҳёи наврӯз ва ҷаҳонишавии он нақши муассир гузоштаанд. бо талошҳои пешвои миллат наврӯз мақоми байналмилалӣ гирифта соли 2010 аз ҷониби созмони милали муттаҳид чун ҷашни ҷаҳонӣ эътироф шуд. имрӯз наврӯз дар тоҷикистон бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил гардида ба унсури муҳими худшиносӣ, ваҳдат ва фарҳанги миллӣ табдил ёфтааст. дар даврони истиқлоли давлатӣ анъанаҳои аслии наврӯз эҳё шуда ба насли нав чун рамзи тамаддун ва ҳуввияти миллӣ муаррифӣ гардидаанд.
дар ҳамоиш муҳаққиқон доир ба таъриху фарҳанги наврӯз, аҳамияти он дар ташаккули худшиносии миллӣ ва нақши ин ҷашн дар таҳкими арзишҳои миллӣ маърузаҳо ироа намуданд. маъруза дар мавзӯи саҳми пешгоҳи миллат дар ҷаҳонӣ гардидани наврӯз, наврӯз ҷашни навсозӣ ва паймони башар, наврӯз ҷашни озодагон ва паёми сабзи рӯзгорон ва наврӯз унсури муҳими фарҳанги тоҷикон аз ҷумлаи онҳо буд. гуфта шуд ки наврӯз гувоҳи қатъӣ аз асолати миллии тоҷикон буда, оғози корҳои нав ва тасмимҳои тозаандешиҳову тозакориҳост. бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз дар кумитаи олии аттестатсионӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бо иштироки кормандону омӯзгорон чорабинии фарҳангӣ баргузор гардид. гуфта шуд ки наврӯз иди қадимаи тоҷикон буда таърихи беш аз 6000 сола дорад. асолати иҷтимоию фарҳангии наврӯз хело бузург буда, он далели рушду пешрафти тафаккури созандагиву бунёдкорӣ, муттаҳидию ҳамгироии мардум аст. маҳз бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, наврӯз дар даврони соҳибистиқлолӣ мақому мартабаи воло соҳиб шуда, дар арсаи сиёсати байналмилалӣ мақоми ҷаҳонӣ пайдо кард, ки инак тӯли 15 сол мешавад ки наврӯз ҷаҳонӣ аст, ки боиси ифтихори ҳар як тоҷику тоҷикистонӣ мебошад. дар рафти чорабинӣ аз ҷониби кормандону фаъолони кумита дар васфи баҳор ва наврӯз шеъру маърузаҳо пешниҳод гардид. дар фарҷоми чорабинӣ дар фазои тантанавӣ ба як қатор кормандон сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим карда шуд. наврӯзи байналмилалӣ дар хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар якҷоягӣ бо иттифоқи нависандагони тоҷикистон бо намоиши пуршукӯҳи ҳунарҳои мардумӣ ва таҷассуми расму оин, суннатҳои миллӣ, барномаҳои рангини ҳунарӣ мутантан таҷлил гардид. дар рӯҳияи фахрӣ барномаҳои рангини ҳунарӣ ба ҷамъомад шукӯҳи хоса зам намуд. дар дораи нақша чорабиниҳои ҷашни наврӯз аз ҷониби масъулин тадбирҳои муассири тарғиботии ҷолиб манзур гардид. аснои ҷамъомади тантанавӣ таъкид шуд ки наврӯз бо ҳама ҳусни табииву заминиаш намунаи як фарҳангу тамаддуни олӣ ба ҳисоб рафта, аз давраҳои дерин барои муҳаббату самимият ва ҳамдигарфаҳмиву ваҳдати байни инсонҳо заминаи беҳтарини маънавӣ фароҳам овардааст. оинҳои наврӯз таҷассумгари ормонҳои башарианд ва дар ин росто он аз сӯи ҷомеаи байналмилалӣ ҳамчун ҷашни ҷаҳонӣ эътироф шуд. ба муносибати наврӯзи байналмилалӣ дар хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз ҷониби роҳбарият ва ҳайати кормандон тадбирҳои пуршукӯҳи ҷашнӣ роҳандозӣ гардида, дар заминаи он дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ аз ҷумла падидаҳои пурифтихор ки бо санаҳои таърихӣ ва ташаббусҳо вобаста аст ёдоварӣ шуд. таъкид гардид ки наврӯз баёнгари тафаккури таърихӣ, симои маънавӣ, сиришти ахлоқӣ, орзуи ормон, расму оин, ҷаҳонбинию ҷаҳоншиносии миллат буда, дар тӯли мавҷудият арзишҳои фарҳангию миллиро дар таркиби худ ҳифз кардааст. имрӯз дар қатори дигар арзишҳои муқаддаси миллӣ, наврӯзи фархунда ба хазинаи бою ғании тамаддуни ҷаҳонӣ ворид гардида, тоҷикистонро дар олам бо услуб ва оинҳои мардумӣ ошно мегардонад. ҳамин гуна таҷдиди наврӯзи байналмилалӣ дар хадамоти иҷрои назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷолиб ҷараён гирифт. наврӯз яке аз шукӯҳмандтарин ҷашнҳои миллист, ки бо фарорасиданаш фазои рӯзгори мардуми фарҳангпарвари мо пур аз шодмониву сурур мегардад. наврӯз ба унвони аввалин рӯзи офариниши табиат ёдгоре аз тарихи кӯҳани мардуми тоҷик маҳсуб меёбад. ин ҷашни бостон дар рӯзгори мо пеш аз ҳама рамзи бақои зиндагӣ, зебоӣ ва ҷавонии оламу одам аст. ба ифтихори истиқболи шоиста аз ин ҷашни ҷаҳонӣ палатаи ҳисоби ҷумҳурии тоҷикистон чорабинии зебои фарҳангиро баргузор намуд. иброз шуд ки маҳз дар замони истиқлоли давлатӣ ва бо ибтикори бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон, халқи тоҷик ба ин рӯзҳои нег расид ва ҷашнҳои миллии мо аз нав эҳё гардида, ин ҷашни ниёгон мақоми байналмилалӣ пайдо намуд ва соли 2010 аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид ҷашни байналмилалӣ эълон гардида дар тамоми ҷаҳон таҷлил карда мешавад. ба муносибати ҷашни ҷаҳонии Наврӯз аз ҷониби воҳидҳои сохтории палатаи ҳисоб дастархони ҷашнӣ бо расму оини миллӣ, таомҳои миллӣ ва ҳунару анъанаҳои ниёгонамон ороста гардонида шуд. гӯшаи чорабинии ҷашнии палатаи ҳисобро дастранҷи бонувони ҳунарманду соҳибистеъдоди воҳидҳои сохтории палатаи ҳисоб ором медод. Наврӯз чун рамзи офариниши ҳаёт, оғози тозаи зиндагӣ ва чун ҷашни таърихию фарҳангии миллати мо бо анъана ва расму оини зиёде то замони мо
расида аст. зикр шуд ки наврӯз на танҳо ҷашни оғози сол ва эҳёи табиат, балки таконбахши андешаҳои ваҳдату сарҷамъии инсоният ва омили тақвиятдиҳандаи ифтихори миллии мо мебошад. ин ҷашни фархонда дар замони истиқлоли давлатӣ чун унсури ҳувиятсоз дар бедорӣ ва баланд бардоштани эҳсоси худшиносии ҷомеа нақши муассир дорад. наврӯзи ҷаҳонӣ имрӯз дар ҷаҳони розҳову ниёзҳои мардум як олами дигареро аз фараҳу хушиҳо эҳё кардааст. фараҳу хушие ки ҳамоҳанг бо осоишу ҳамбастагӣ ва ҳамдиливу саодати миллат аст. ба истиқболи ҷашни наврӯзи байналмилалӣ чорабиниву маҳфилҳои идона дар муассисаву ташкилотҳои гуногуни мамлакат бо риояи ҳама оину анъанаҳо ва унсурҳои хосаи наврӯзӣ ки миллати тоҷик аз давраҳои дури таърихӣ то ба имрӯз дар аснои таҷлили чунин иду ҷашнҳо риоя мекунанд, баргузор гардида истодааст. дар доираи тантанаҳои идона дар бонки саноатию содиротии тоҷикистон саноатсодиротбонк чорабинии фарҳангии идона баргузор гардид. чорабинӣ бо омодагии ҳамаҷонибаи кормандони бонк дар сатҳи баланди тантанавӣ доир гардид. оростани хони ҳафтсину ҳафтчин чун рамзи хосаи наврӯзӣ ва ҳузури иштирокдорон бо либосҳои идона ба ҷашнгоҳ зиннати хоса зам намуд. иброз гардид ки дар замони истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар заминаи эҳё ва инкишоф додани анъана ва маросими аҷдодию миллӣ ба наврӯз таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир мешавад. дар гӯшаву канори мамлакат бо расму оинҳои хос наврӯзро ҷашн мегиранд. чунин идҳо дар заминаи ниёзҳои иҷтимоии муайян ба вуҷуд омада дар ҷомеа нақшу вазифаи мушаххасе доранд ва аксаран унсури муҳими шуъури таърихии миллатро ташкил медиҳанд. моҳиятан идҳо ҳадафу вазифаи таъмини эҳтиёҷотӣ, эстетикию маънавӣ, ваҳдатофаринӣ, омили ғизобахшӣ равонӣ ва тарбияи маънавию ахлоқиро доранд ки дар ин маврид ҳамаи онҳо ҷавобгӯ ба ниёзҳои башарӣ ҳастанд. бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи абуалӣ ибни сино чорабинии фарҳангӣ таҳти унвони наврӯз ҷашни ниёгони мо бо иштироки кормандону омӯзгорон ва донишҷӯён баргузор гардид. зимни чорабинӣ аз ҷониби маърузатчиён қайд карда шуд ки аз ҷониби ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид бо ибтикори президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҷашни байналмилалӣ эълон гардидани наврӯз боиси ифтихори ҳар як тоҷикистонист. аз ҷониби донишҷӯёну омӯзгорони донишгоҳ ба барнамудани либосҳои миллии тоҷикӣ аз қабили чакану атлас, оростани хони наврӯзӣ, намоиши либосҳои миллӣ ва пешниҳоди суруду шеърҳо дар мавзӯъҳои баҳору наврӯз ба чорабинӣ ҳусни дигар бахшид. зимнан таъкид гардид ки дар замони истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар заминаи эҳё ва инкишоф додани анъана ва ҷашну маросимҳои аҷдодию миллӣ ба наврӯз таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир мешавад. наврӯзро дар ҳар гӯшаву канори мамлакат бо расму оинҳои хос ҷашн мегиранд. чунин идҳо дар заминаи ниёзҳои иҷтимоии муайян ба вуҷуд омада дар ҷомеа нақшу вазифаҳои мушаххасе доранд ва аксаран унсури муҳими шуъури таърихии миллатро ташкил медиҳанд. моҳиятан идҳо ҳадафу вазифаи таъмини эҳтиёҷоти эстетикию маънавӣ, ваҳдатофарӣ, омили ғизобахшии равонӣ ва тарбияи маънавию ахлоқиро доранд ки дар ин маврид ҳамаи онҳо ҷавобгӯ ба ниёзҳои башарӣ ва фарҳангӣ ҳастанд. инчунин дар донишкадаи тиббию иҷтимоии тоҷикистон низ дар доираи иқдомҳои созандаи пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баҳри муаррифии ҳарчи бештари расму оинҳои наврӯз ҳамчун ҷашни байналмилалӣ бо оростани хони наврӯзӣ, баргузории чорабиниҳои гуногуни илмӣ, намоиши ҳунарҳои мардумӣ, варзишӣ ва фарҳангӣ наврӯзи байналмилалиро дар сатҳи баланд истиқбол гирифтанд. пеш аз оғози ҳамоиши мазкур роҳбарияти донишкада ва дигар меҳмонон аз намоиши дастурхони идонаи пурнозу неъмат ва дигар дастовардҳои факултетҳои ин муассисаи таҳсилоти олии мамлакат дидан намуданд. чорабинӣ бо омодагии ҳамаҷонибаи омӯзгорону хонандагон дар сатҳи баланди тантанавӣ доир гардид. оростани хони ҳафтсину ҳафтшин чун рамзи хосаи наврӯзӣ ва ҳузури иштирокдорон бо либосҳои идона ба ҷашнгоҳ зиннати хоса зам намуд. зимни ҳамоиш қайд карда шуд ки наврӯз аз муборактарин ҷашнҳои миллии тоҷикон ва дигар мардумони ҳавзаи наврӯз аст ки аз замонҳои қадим то ба имрӯз бо ғояҳои олии башардӯстона, дӯстиву ҳамкорӣ, созандагиву бунёдкорӣ, инсондӯстиву хайрхоҳӣ ва шукргузорӣ аз зебоиву неъматҳои табиат мардумро гирди ҳам меорад. инчунин дар доираи тантанаҳои ҷашни наврӯзи байналмилалӣ дар донишгоҳи илмии тадқиқотии технологӣ мисис дар шаҳри душанбе чорабинии фарҳангӣ бо иштироки омӯзгорону донишҷӯён баргузор гардид.
дар чорабинии мазкур дастовардҳои илмии як соли донишҷӯёни донишгоҳ ба намоиш гузошта шуда аз ҷониби донишҷӯёни соҳибистеъдод дастурхони наврӯзӣ бо риояи анъанаҳои миллӣ ороста гардид. зимни баргузории чорабинии раёсати донишгоҳ ҳозиринро ба муносибати ҷашни наврӯзи байналмилалӣ табрик намуда иброз намуданд ки ҷашнгирии наврӯз бо баробаршавии шабу рӯз алоқаманд буда оғози солро дар солшумории шамсӣ маънидод менамояд. наврӯз яке аз маҳбубтарин ҷашнҳои таърихӣ ва фарҳангии миллати тоҷик буда таърихи беш аз 6000 сола дорад. дар даврони соҳибистиқлолӣ ҷашну оинҳои миллӣ ва арзишҳои фарҳангие ки давоми асрҳо ягонагии маънавии мардумро ҳифз менамуданд аз нав эҳьё гардида дар сатҳи ҷаҳонӣ муаррифӣ гардиданд. ба истиқболи ҷашни наврӯзи ҷаҳонӣ ва татбиқи нақшаи чорабиниҳо вобаста ба амалӣ намудани барномаи давлатии муқовимат ба ҷинояткорӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2030 дар пояи факултети ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон маркази омӯзишии масоили муқовимат ба ҷинояткории муташаккили фаромилӣ ифтитоҳ гардид. дар ифтитоҳи марказ намояндагони сохторҳои дахлдор ва роҳбарияти донишгоҳ иштирок доштанд. гуфта шуд ки пешгирии ҷинояткорӣ дар шароити муосир яке аз омилҳои асосии таъмини субот ва оромӣ дар ҷомеа ба ҳисоб рафта он ба таъмини ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои шаҳрвандон баланд бардоштани фарҳанги ҳуқуқӣ ва тарбияи ҳуқуқии аҳолӣ бояд мусоидат намояд. таъсиси маркази омӯзишии масоили муқовимат ба ҷинояткории муташаккили фаромилӣ дар доираи ихтисоси мазкур баҳри омода намудани мутахассисони ҳирфаӣ мусоидат хоҳад кард. гуфта шуд ки ин марказ бо мақсади такмили зинаи ҳуқуқии мубориза бар зидди ҷиноятҳои хавфноки муосир, терроризм, экстремизм, муомилоти ғайриқонунӣ, воситаҳои нашадор, савдои одамон, коррупсия, дигар ҷинояткории муташаккилона сохтани таҳлили қонунгузории ҷории ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳангоми зарурат таҳия ва пешниҳод намудани тағйири иловаҳо ба санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ таъсис ёфтааст. ҳамзамон омӯзиш, таҳлил ва ҷанбаҳси ҳолати муосири муқовимат ба ҷинояткорӣ ва дар ин замина таҳия кардани чораҳои дахлдори дорои хусусияти илмӣ назариявӣ яке аз самтҳои асосии маркази мазкур мебошад. баъди ифтитоҳи маркази омӯзишии масоили муқовимат ба ҷинояткории муташаккили фаромилӣ дар шаҳраки донишҷӯёни Донишгоҳи миллии Тоҷикистон наврӯзи байналмилалӣ бо шукӯҳ шаҳомати хоса таҷлил гардид. Насими баҳорӣ фазои идонаи донишгоҳ ба дили ҳамагон фараҳу шодӣ бахшид. дар ҳамин ҷо аз ҷониби садорати факултетҳо хони наврӯзӣ аз қабили 7 син, 7 шин ва 7 мим гӯшаи ҳунарҳои мардумӣ ва хӯришҳои баҳорӣ пешниҳод шуд. масъулини донишгоҳ ҳамроҳи меҳмонон бо намоиши наврӯзӣ ва маҳорати эҷодию ҳунарии омӯзгорону донишҷӯён шинос шуда ба омодагии ҷашни онҳо баҳои баланд доданд. дар идомаи чорабинӣ раёсати донишгоҳ ҳозиринро ба иди байналмилалии Наврӯз шодбош гуфта таъкид дошт ки Наврӯз бо пайки хуҷастаи худ ба табиати кӯҳандиёр таровати тоза ба хонадон шодиву нишод ва файзу баракат ба дили мардум армуғони умеду орзуҳои наҷиб меорад. миллати тоҷик ҷашни Наврӯзро дар тӯли садсолаҳо ба монанди забони модарӣ ҳифз намуда дар замони навин онро ҷузъи таркибии ҳуввияти миллӣ ва мояи сарбаландии маънавии худ медонад. дар идомаи чорабинӣ ба муносибати ҷашни Наврӯз кормандону омӯзгорони донишгоҳ бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ шуданд. чорабинии наврӯзиро барномаи фарҳангии фароғатии иборат аз сурудҳои тараннумгари баҳор, Наврӯз ва сулҳу дӯстӣ идома бахшид. ҳамагон якҷоя бо ҳам наврӯзӣ мекарданд. дар ин рӯз ҳамчунин ғолибони мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ, волейбол, бандкашӣ ва гӯштингирӣ байни донишҷӯён қадрдонӣ шуданд. имрӯз дар муассисаи давлатии китобхонаи марказонидашудаи шаҳрӣ ба номи Абулқосим Лоҳутӣ чорабинии илмии оммавӣ бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз таҳти унвони Наврӯз мерос аз гузаштагон баргузор гардид. дар чорабинӣ масъулин, коршиносон ва шоирон, нависандагон иштирок ва суханронӣ намуданд. таъкид гардид ки Наврӯз аз зинда шудани табиат, оғози соли нави аҷдодӣ ва мавсими кишту кор мужда медиҳад. тазаккур дода шуд ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми шодбошӣ ба ифтихори Наврӯзи соли 2024 вобаста ба моҳияту мазмуни ин ҷашни бошукӯҳ таъкид намуданд. моҳияту ҳикмат ва табиати ҷашни Наврӯз ҳамчун рамзи бузургдошти инсон, пайки пирӯзиву гармӣ ба сардӣ ва нур ба зулмот, оини бедории табиат, эҳёи тамоми мавҷудоти олам дар тӯли ҳазорсолаҳо ба мардуми мо чун омили иттиҳоду сарҷамъӣ хизмат кардааст. ёдоварӣ
باور میشن که با تشبث مؤسسه دولتی کتابخانه مرکزانیده شده شهری به نام ابوالقاسم لاهوتی در عرفه جشن نوروز با مقصد ترغیب فرهنگ و آداب معاشرت و احترام به زبان دولتی 10 روزه آداب سخنوری و زبان پاک را در واحدهای ساختار مؤسسه و خوانندگان و علاقمندان کتابخانه راه اندازی شده بود. در فرجام چورابینی والیبان آزمون آداب سخنوری و زبان پاک که با تشبث مؤسسه دولتی کتابخانه مرکزانیده شده شهری به نام ابوالقاسم لاهوتی از اول ماه مرد آغاز شده بود، معین و با مکافات‌های پولی و دیپلم قدردانی شدند. مردم سعادتمند ولایت مختار کوهستانی بدخشان تنتنه عید زیبای بهار نوروز خجسته را با شادمانی و فرحمندی بی اندازه تجلیل نموده با رعایت سنت‌های نیک نوروزی رسم و آیین این جشن مردمی و ویژگی‌های خاصه تجلیل آن در باغ فرهنگی فراغتی شهر خروغ به هم آمدند. هر یک گوشه باغ فرهنگی فراغتی شهر خروغ قبای ایدانه داشته دستاورد و موفقیت و استحصال محصولات دستی و کارخانه‌های موجوده ولایت و دسترنج موجوده منظور مهمانان ایستادند. هنرمند زنان شهر و ناحیه‌های ولایت و خواجگی‌های دهقانی با مقصد بجا آوردن سنت‌های نیک نوروزی به نمایش گذاشتن رسم و آیین‌های نیک این عید جهانی، هنرهای مردمی و طعام‌های ملی و دسترنج کشاورزان را به معرض گذاشتند. در نمایشگاه نمونه بهترین سنت و عنعنه‌های خاص مردمی بدخشان به تماشا گذاشته شد. در این روز دسترنج خواجگی‌های دهقانی و کارخانه‌های استحصالی قلمرو ولایت مختار کوهستانی بدخشان، خصوصا ناحیه‌های اشکاشم و رشدقلعه و شغنان، درواز و مرغاب و ناحیه ونج و شهر خروغ پیشنهاد مردم گردانیده شده. همزمان هنرهای دستی محصولات نیز گرد آوری شدند. هر یک محصولات دستی هنرمندان ولایت مختار کوهستانی بدخشان و طعام‌های خاص نوروز خجسته نشانه بلند از حفظ ارزش‌های نیک این جشن مردمی بوده. به جا آوردن سنت‌های قدیمی باشندگان ولایت مختار کوهستانی بدخشان در روزهای تجلیل نوروز مبارک قدم شهادت از بزرگداشت این عید اجدادی و سنت‌های نیک نوروز بین‌المللی را در خود تجسم نموده است. با وارد گردیدن ولایت مختار کوهستانی بدخشان به مرحله نوی رشد در حدود ولایت، بنیاد کارگاه و کارخانه‌های نو در سطح بلند مشاهده گردیده، توجه مخصوص به تأسیس کارگاه و کارخانه‌های صنعتی روانه گردیده است. در نمایشگاه نوروزی محصولات تیار شده کارخانه‌های استحصالی حدود ولایت پیشنهاد ساکنان گردانیده شد. باعث قید است که در زمان صاحب استقلالی مملکت جمهوری تاجیکستان به رشد ساحه صنعت توجه مخصوص روانه نموده، به تقویت استحصالات و صادرات محصولات تیار با راه وارد نمودن تکنولوژی نو، استفاده وسیع منبع‌های اشیاء خام محلی، کارکرد پررأی آن و استفاده هرچه بیشتر ذخیره‌های مهنتی توجه جدی می‌دهد. همچنین در نمایشگاه دستاوردهای علمی هیئت استادان و دانشمندان دانشگاه دولتی شهر خروغ به نام مایاشان از اشراف ساحه علم و معارف، رشد ساحه سیاحی ولایت مختار کوهستانی بدخشان، دستاورد اهل کتابداران و ساحه فرهنگ و شرکت‌های مبیلی و شرکت پامیر انرژی دستاوردهای خویش را به تماشا گذاشتند. البته نوروز تاریخ بیش از 6000 ساله دارد و بزرگان و عالمان در تاریخ نوروز را همچون سنت مقدس و مبارک نام میبرند و خوشبختانه این عنعنه و ارزش‌های نیک نوروزی از نسل به نسل میراث گذاشته با همه رنگارنگیش در دل و دیده خرد و بزرگ جا دارد و با تشبث پیشوای معظم ملت محترم امام علی رحمان این عید نیاگون موقع جهانی را پیدا نموده. امروز این جشن بزرگ برای خط میراث فرهنگ غیر مادی بشری تحت عنوان فرهنگ سرخ وارد گردیده است. در هر گوشه نوروزگاه بام جهان، نوروزگاه باغ فرهنگی فراغتی شهر خروغ تنین نوروزی با اشتراک عامه وسیع اهالی ولایت با پیشنهاد سنت‌های نیک، طعام‌های لذیذ نوروزی شکوه مخصوص را بخشید. باشندگان بام جهان امسال چون هر ساله نوروز خوش اقبال را در روحیه بلند بنیادکاری و سازندگی، افتخار از دولت و دولتداری با تنتنه و رعایت ویژگی‌های خاص قید می‌نمایند. گفته شد که جشن نوروز در حقیقت از زمره مهمترین و مقدسترین آیین‌های ملی مردم تاجیک بوده، تمام شکوه و عظمت و تاریخ و تمدن کهن ملت تاجیک را در خود تجسم می‌نماید. زیرا نوروز عالم افروز طول 100 ساله‌ها ارزش‌های نیک انسانی را در خود تجسم کرده است و برای ساکنان ولایت مختار کوهستانی بدخشان جشن گرفتن عید نوروز این مژده نیک است از سردی فصل دی رسیدن به بهار نازنین و ایام کشت و کار و سازندگی و آبادکاری دانسته
می شود. به نمایندگی از نام حکومت جمهوری تاجیکستان، معاون کاتب شورای امنیت جمهوری تاجیکستان تمام ساکنان سرفراز ولایت بدخشان را با فرارسی یکی از جشن‌های مقدس‌ترین ملت تاجیک نوروز جهانی از نام اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان تبریک و تهنیت نموده آن نقطه را تاکید داشت که در تاریخ فرهنگ مردم آریایی هیچ یک عنعنه و رسم آیین همچون جشن فرخنده نوروز عزیز و ارجمند نیست، زیرا نوروز پیوندگر نسل امروز با رسم آیین، ارزش‌های زیبایی شناسی، مهر و صداقت و عنعنه‌های نیاگان به حساب می‌رود. بزم نوروزی باشندگان ولایت مختار کوهستانی بدخشان با هنرنمایی اهل صنعت و فرهنگ ولایت بسا جالب و دیدنی گردید. هنرمندان ولایت در این روز بهترین سرود و ترانه‌های نوروزی خود را پیشنهاد ساکنان مهمانان گردانیدند که ترنم کننده نوروز جهانی و بهار نازنین در مرکز ولایت مختار کوهستانی بدخشان شهر خاروغ بود. هنرمندان شناخته تاجیکستان با سرودهای وصف زیبایی طبیعت و بهار بزرگ نوروز عالم افروز به بزمگاه نوروزی تراوت دیگر را ضم نمودند. کارمندان ریاست تندرستی با رعایت تمام سنت‌های نیک نوروزی با صدای دف و دایره و شادی و سرور که خاص جشن نوروز مبارک قدم است، با برنامه ویژه نوروزی و نمایشگاه با شکوه ایدانه را تشکیل نمودند. در نوروزگاه طعام‌های بهترین نوروزی تشکیل گردیدند که به تجلیل با شکوه جشن نوروز شکوه و جلال دیگر بخشیدند. در نمایشگاه تمام محصولات دستی از قبیل هنرهای مردمی و طعام‌های خاص مردم تاجیک، هم قدیمی و هم معاصر تاجیک به نمایش گذاشته شدند. گردید که جشن نوروز عجم در ردیف سنت‌های ملی خلق‌های مختلف عالم ارزشمندترین جشن مردمی به حساب رفته. این عید زیبای بهاری با روح زندگی سازش حیات بشریت را منور و معطر می‌گرداند. محض با تشبث بی‌واسطه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان دامنه تجلیل این جشن اجدادی ملت تاجیک جهانی گردیده، امروزها سنت‌های نیک نوروز مبارک قدم در تمام کشورهای جهان با شکوه و شهامت خاصه تجلیل کرده می شوند. در نمایش ایدانه برنامه نوروزی با تازه‌کنی در و خانه آغاز گردیده، چون میراث نیاگان خانه از گرد و غبار تمیز کرده شد. آمدن بابای دهقان و ملکه نوروزی به بزمگاه که خاص جشن نوروز مبارک قدم است، به تنتنه نوروزی تراوت و شهامت دیگری را ضم نمودند. در فرجام چهاربینی نوروزی بهر بازم رنگین و زیبا نمودن بزم نوروزی عجم با جلب هنرمندان فرهنگ ولایت در جشنگاه برنامه رنگین فرهنگی با پیشنهاد ترانه‌های وصف این عید بهاری و رقص و سرودهای جالب به راه مانده شد که به بزمگاه نوروزی تراوت دیگر بخشید. با فرارسی بهار سبزپوش و جشن باستانی نوروز، آماده‌سازی طعام‌های ملی همچون رمز فراوانی و شکوفایی اهمیت خاص پیدا می‌کند. در ناحیه کوشانیان مسئولین ولایت ختلان با عنعنه‌های نوروزی و از جریان آماده‌سازی طعام‌های ملی دیدن نمودند. در این چهاربینی با عنوان هنرمند بهترین طعام‌های ملی را از جمله دلده، آش بریده، تحمال و سمنک آماده نمودند. سمنک یکی از عنعنوی ترین طعام‌های نوروزی به حساب می رود. با مهارت خاص و همراهی سرود و رقص ایدانه آماده می گردد. این طعام پر از فیض و برکت رمز نوروزی داشته در بین مردمان منطقه و کشورهای همسایه نیز محبوبیت دارد. همزمان قید کرده شد که زنان هنرمند ناحیه کوشانیان تجربه بای در آماده کردن طعام‌های ملی دارند و در همه عید و ایام با احترام و سنت‌های اجدادی طعام‌های خاص را می‌پزند. آنها همچنین جوان دختران را برای حفظ این رسم و آیین‌ها تعلیم می‌دهند تا که این عنعنه‌های ملی در میان نسل‌های آینده پایدار باقی ماند. امروزها در گوشه و کنار ولایت ختلان مردم از جشن بین المللی نوروز صمیمانه استقبال کرده خوان نوروزی می‌آرایند و شادی و خرسندی می‌کنند. چنین یک بزم نوروزی در دانشگاه دولتی باختر به نام ناصر خسرو با اشتراک وسیع دانشجویان، اهل آموزگاران و هیئت پروفسوران برگزار گردید. در صحن دانشگاه نمایش هنرهای مردمی و خوان نوروزی آراسته این جشن اجدادی نوروز را با شکوه و جلوه خاصه استقبال نمودند. خوان خوراک و خورش‌های گوناگون نوروزی آراسته کرده انواع هفت‌سین و هفت‌شین را پیشکش اشتراکداران نمودند. نوروز رمز روز نو، ابتدای سال نو و اقدام
иқдому амалҳои нави ободониву тозакориҳо буда нишонаи пешрафти тафаккури бунёдкоронаи мардуми ориёи нажод мебошад. кулли омӯзгорону донишҷӯён бо роҳбарии масъулин аз оғози соли гузашта то наврӯзи имсол муваффақияту комёбиҳои назаррасро дар ин самт соҳиб гардиданд. дар ин чорабинии тантанавӣ занону духтарони донишгоҳ суннатҳои хоси наврӯзиро ба ҷо оварда дастурхони идонаи наврӯзӣ густурда карда, дар гӯшаи дигар ҳунари дастии онҳо наврӯзгоҳро зебу ором медод. бо ташаббусҳои пайгиронаи сарвари давлат пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон наврӯз ҷилои тоза пайдо кард ва имрӯз дар қатори мо сокинони мамлакати дунё онро ҷашн мегиранд. имрӯз тавассути он кӯҳантарин суннатҳои аҷдодии мардуми мо аз нав эҳё мегарданд. ба як қатор омӯзгорону донишҷӯён барои фаъолияти пурсамар ифтихорнома ва сипосномаҳои раёсати донишгоҳ тақдим карда шуд. қисмати фарҳангии чорабиниро суруду таронаҳои дилнишини ҳунармандони донишгоҳ ва ҳунармандони шинохтаи вилоят шукӯҳу ҷилои тоза бахшиданд. ҷашни наврӯзи байналмилалиро кормандони раёсати адлияи вазорати адлияи ҷумҳурии тоҷикистон дар вилояти хатлон бо баргузор намудани чорабинии зебои идона таҷлил намуданд. зимни суханрониҳои табрикӣ иброз гардид, ки наврӯз ки дар сарнавишти миллати мо ва тамоми меросбарони ин ганҷинаи бебаҳои бостонӣ нақши барҷаста дорад, ҳамчун падидаи нотакрори фарҳангиву тамаддуни дар айни замон ҷаҳонишуда таи ҳазорсолаҳо инсонҳоро ба таҳаммулгароиву ҳамдигарфаҳмӣ, ваҳдату дӯстӣ, созандагиву офарандагӣ барои эҷод ва бунёди зиндагии беҳтар, дӯст доштани ҳаёт ва табиат ҳадя кардааст. мо ифтихор дорем, ки баъди соҳибистиқлол гардидани тоҷикистони азизамон ин ҷашни бузурги аҷдодиамонро умри дубора бахшида ба сатҳи байналмилалӣ расонидани мақоми онро таъмин кардем ва ин оини деринаи ниёгонамонро ҳар сол дар саросари мамлакат бо иштироки тамоми сокинони кишвар таҷлил менамоем. аз рӯзгорони пешин замони фаро расидани баҳор ва наврӯз дар минтақаҳои гуногун фарқ доштааст. ба қавли алломаҳои машриқзамин абурайҳони берунӣ ва умари хаём дар як замони дақиқ расидани наврӯз устувор набудааст. баҳор дар баъзе ҷойҳо, масалан дар хатлонзамин зуд ва дар баъзе маҳаллаҳои кӯҳистонӣ дертар фаро мерасад. мардуми мо дар баробари тантанаҳои наврӯзӣ ба кишту кори баҳорӣ машғул мешаванд. бо нияти нек ба замин дони ризқу рӯзӣ мекоранд, ниҳол мешинонанд ва дигар корҳои баҳориро оғоз мекунанд. фазилати наврӯз ҳамчун ҷашни пайвандии инсон бо табиат дар вусъати амалҳои созандагиву ободкорӣ ифода меёбад. аз ин рӯ мардуми мо чун анъана ба пешвози наврӯз манзилу кошона ва кӯчаву маҳаллаҳои зисти худро тозаву обод мекунанд, зеро файзу баракат дар ҷоест ки покизагиву ободӣ мебошад. фазилати дигари наврӯз ин аст, ки одамон ба истиқболи он бо хушҳолии зиёд омодагӣ мебинанд, кинаву адоватро фаромӯш мекунанд. рӯзи нав ва ҷашни сари солро бо умеди он ки соли пурфайзу бобаракат ояд, бо дилу нияти пок ва сару либоси тозаву озода пешвоз мегиранд. ҷашни наврӯзи байналмилалиро кормандони шабакаҳои барқи ҷануби вилояти хатлон хушу хотирмон бо рӯҳияи баланди идона ва бо баргузории чорабиниҳои гуногун таҷлил намуданд. тавре донишмандони мо иброз менамоянд, наврӯз дар фарҳанги мо тоҷикон рӯзи нав, рӯзи зиндагии нав, рӯзи шодӣ, рӯзи адлу эътидол, рӯзи бахшиши гуноҳҳои якдигар ва рӯзи оштӣ аст. табиат, таърих ва инсон дар ин рӯз ҷони тоза меёбанд. наврӯз ҷаҳонро ба беҳтар зистан даъват мекунад. дилҳо, андешаҳо ва дастҳо метавонанд дар ин рӯз ба ҷониби якдигар майл кунанд ва некиро пеша кунанд. дар давраи истиқлолияти давлатӣ дар кишвари азизамон наврӯз шукӯҳ таҷаллои тоза пайдо кард ва боиси ифтихори мо миллати тоҷик аст, ки бевосита бо ташаббуси президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва дастгирии давлатҳои ҳавзаи наврӯз ин ҷашни бузург байналмилалӣ гашт. мо тоҷикон ин ҷашнро ҳамчун мероси муқаддастарини ниёгон ва ҷашни покию зебоӣ ва баҳору эҳё зиёда аз 3 даҳсола аст, ки дар марҳилаи нави таърихии худ, яъне дар шароити истиқлоли давлатӣ, дар даврони созандагиву бунёдкориҳо ва рушди устувор таҷлил менамоем. тоҷикистони соҳибистиқлол имрӯз волотарин суннатҳои наврӯзиро чун дар аҳди куруши кабиру доро исмоили сомонию рӯдакӣ аз нав эҳё намуд ва ба он шукӯҳи тоза бахшид. халқҳо ва мамлакатҳои ҷаҳон дар заминаи расму оинҳои наврӯзӣ роҳи сулҳу ҳамкорӣ ва ҳамзистии осоиштаро пеш гирифта, муносибатҳои дӯстонаву мусолиҳатомезро дар саросари ҷаҳон
таҳким мебахшанд. фазилати наврӯз ҳамчун ҷашни пайвандии инсон бо табиат аз вусъати амалҳои созандагию ободкорӣ, сабзонидану парвариши ниҳолҳо ва бунёди боғҳо иборат аст, ки дар тамоми марҳилаҳои ташаккули наврӯз мукаммал гардида на танҳо аҷдоди мо, балки мардумони мухталифро ба сӯи чунин амалҳои нек ҳидоят кардааст. мақоми ҷаҳониро соҳиб шудани наврӯз тамоми мардуми сайёраро ба анҷоми амалҳои олии инсонӣ раҳнамун месозад. фалсафаи маънавии наврӯз дар иҷрои се рукни муҳимтарини ахлоқӣ пиндори нек, гуфтори нек ва рафтори нек таҷассум ёфтааст. ҷашни наврӯзи байналмилалиро устодону донишҷӯёни муассисаи таълимии ғайридавлатии коллеҷи тиббии давои шаҳри Бохтар бо рӯҳияи баланди идона ва риояи урфу анъанаҳои хоси наврӯзӣ самимонаву хотирмон таҷлил намуданд. ҳамагон дар ин ҷашни идонаи наврӯзӣ ҷамъ омада якдигарро таҳният гуфтаву аз гиромидошт ва арзиши бузурги таърихиву маънавии ин ҷашни ниёгон, ки бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар сатҳи байналмилалӣ ҷашн гирифта мешавад, ҳарф мезаданд. донишҷӯёни муассисаи таълимии ғайридавлатии коллеҷи тиббии давои шаҳри Бохтар дар ҷашнгоҳи наврӯзӣ гӯшаҳои идона ташкил намуда, онро ба пешниҳоди намунаи дастовардҳои илмию эҷодӣ, оростани хони пурнозу неъмати наврӯзӣ, ҳафтсину ҳафтшин, беҳтарин намунаҳои ҳунарҳои косибию дуредгарӣ бори дигар собит месохт, ки сокинони Тоҷикистон аз азал ба ҳунару ҳунармандӣ шавқи баланд доранд ва насли имрӯз онро рушду тақвият мебахшанд. дар гӯшаҳои алоҳида ҷавонон бо пешниҳоди бозиҳои гуногуни шавқовари варзишии хоси ҷашни наврӯз, намоиши сару либоси занонаву модаронаи баҳории минтақаҳои гуногуни кишвар ба омода кардани намунаҳои зиёди хӯрокҳои баҳорӣ ба чорабинии шукӯҳи тоза зам намуданд. наврӯз оғози соли нав ва ибтидои тақвими нав буда, ҷашни баробарии шабу рӯз дар баргирандаи фалсафаи баробарии инсонҳо дар рӯи замин ба шумор меравад. таърихшиносон иброз менамоянд, ки гузаштагони мо аз замонҳои хеле дур ин ҷашнро ҳамчун рамзи пайвандии ногусастанӣ миёни табиат ва инсон, айёми покию сафо, муҳаббату дӯстӣ, эҳсону сахо ва бахшишу самимият бо шукӯҳу ҷилои хоса таҷлил мекарданд. ҷавҳари таърихиву фарҳангии ин ҷашн саодату пирӯзии аҳли башар буда, инсонҳоро ба ҳамдигарфаҳмию ҳамзистии осоишта, некӯкориву созандагӣ, дӯст доштану эҳтиёт кардан ва парастиши табиату қадршиносии неъматҳои он ҳидоят менамояд. бо иштироки донишҷӯёни ҳаваскор барномаи театркунонидашуда, ки аз суруду таронаҳои наврӯзи байналмилалӣ иборат буд, ба ҷашни наврӯзӣ таровати тоза бахшид. устодону донишҷӯёни донишгоҳи давлатии Данғара ҷашни наврӯзи байналмилалиро бо иҷрову риояи суннатҳои хоси наврӯзӣ хушу хотирмон истиқбол намуданд. макони баргузории ҷашн идона оро ёфта, хони наврӯзии оростаи донишҷӯёни 7 факултети донишгоҳ бо 7 ҳафтчин ва таомҳои милливу ҳунарҳои мардумӣ ба чорабинии имрӯза ҳусни хоса бахшид. миёни факултетҳои донишгоҳ ҷиҳати пешниҳоди беҳтарин дастовардҳо ва намоиши суннату анъанаҳои наврӯзӣ озмун эълон гардида буд. раёсати донишгоҳ ва ҳайати ҳакамон дида намуда баҳогузорӣ намуданд. омодагии хуби донишҷӯён аз он гувоҳӣ медод, ки сол аз сол ин ҷашни миллӣ шукӯҳу ҷалоли тоза ба худ касб менамояд. зикр гардид, ки наврӯз фасли фараҳмандӣ, ибтидои бедоршавии табиат, рамзи ғолибияти равшанӣ бар торикӣ ва гармӣ бар сардиҳост. ин ҷашни аҷдодӣ нишонаи пайвандии инсон ба табиат мебошад. ин аст, ки инсоният бо тамоми ҳастӣ омади зеботарин фасли сол баҳорро интизорӣ мекашанд. сипас факултетҳое ки ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро дар ин рӯз ишғол намуданд, бо диплому тӯҳфаҳои арзишманд қадршиносӣ гардиданд. оини дигари наврӯзӣ ин ба бар намудани либосҳои зебои миллӣ мебошад. тарроҳҳо ва донишҷӯёни касбомӯзи маркази таълимии ҳунарҳои мардумии назди донишгоҳ дар ин рӯз маҳсули дасти хешро дар сатҳи баланд намоиш доданд, ки писанди ҳозирин гардид. яке аз оинҳои наврӯзӣ ин ташкил намудани бозиҳои гуногуни варзишӣ мебошад. аз ин рӯ дар гӯшаи дигари ҷашнгоҳ миёни донишҷӯёни факултетҳои донишгоҳ мусобиқаҳо доир карда шуд, ки дастаҳо маҳорати хуби варзишӣ нишон доданд. ҳамин тавр базми идонаро суруду таронаҳои дилнишини ҳаваскорони назди донишгоҳ шукӯҳу таровати дигар бахшид.
имсол низ устодону донишҷӯён ва аҳли заҳмати коллеҷи технологияи фарматсевтии тоҷикистон дар ноҳияи Овон ҷашни Наврӯзи бостониро бо шаҳомату шоистагӣ ва бо тамоми суннату оинҳои наҷибу инсонсозаш гарму самимӣ истиқбол гирифтанд. саҳни бинои муассисаи мазкур бо шиору овизаҳои тараннумгари баҳору наврӯз ба як шакли махсуси идона оро дода шуда буд, ки бо дидор аз он рӯҳияи ҳар нафари ба ҷашнгоҳ ташрифоваранда болида мегардид. манзараи шукӯҳманди ҷашнӣ, ки бо як завқи баланди эҷодкорӣ аз ҷониби садорат ва омӯзгорону муҳассилини коллеҷи технологияи фарматсевтии Тоҷикистон дар ноҳияи Овон таҳия гашта буд, аз омодагии ҷиддии онҳо барои истиқбол аз Наврӯзи фархундапай шаҳодат медод. дар чорабинии ҷашнӣ дастовардҳои устодону донишҷӯёни коллеҷ ва маҳсули эҷоди ҳунарҳои дастии ҳунармандони ин боргоҳи илм манзури иштирокчиён гардонида шуд, ки бо як санъати баланди офарандагӣ рӯи кор омада буданд. тамоми гӯшаҳои ҷашнӣ, ки аз зарфиятҳои мавҷудаи коллеҷ ва вижагиҳои фасли рӯишу зиндашавии табиат, баҳори гулбадомон ва оину русуми ҷашни бостонии Наврӯз иборат буд, бо маҳорати хосу пешниҳоди ҷолиб манзури меҳмонону ҳозирин гардонида шуданд. яке аз гӯшаҳои дидании Наврӯзи коллеҷ ин суфраи идона бо суннати наҷиби ниёгон ҳафсину ҳафшин буд, ки басо рангину дилпазир таҳия гашта буд. воқеан имрӯз дар фазои софу беғубор ва сулҳпарвари сарзамини кӯҳанбунёд ва муҳити созандаю бунёдкори ватан накҳати қадимитарин ва зебоитарин ҷашни аҷдодӣ Наврӯзи хуҷастапай танинандоз аст. бо шарофати Наврӯз қалби пиру ҷавон пур аз фараҳу сурур мебошад. Наврӯз ба рукни муҳими хештаншиносӣ, василаи муҳими пайванди наслҳо, робитаи гузаштаю имрӯз, эҳёи анъанаҳои зебои парастӣ, инсондӯстӣ ва расидан ба қадри ҳаёти хушу хӯрам табдил ёфт. бо вурудаш айёми гармиву рӯшноӣ, таровату тозагӣ фаро мерасад. зимни ифтитоҳи ин чорабинии пуршукӯҳ, ки намояндагон аз мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Овон ва меҳмонон аз гӯшаву канори ноҳия ва ҷумҳурӣ ба ҷашнгоҳ ташриф оварда буданд, таъкид карда шуд, ки ҷашни миллии тоҷикон Наврӯзи ҷаҳонафрӯз бо талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳамовозии кишварҳои ҳавзаи Наврӯз соли 2010 аз тарафи Созмони Милали Муттаҳид чун арзиши бузурге ба ҷашни байналмилалӣ табдил ёфт ва оламгир гашт. ифтихори тоҷикон аз сифату ҳикматҳои Наврӯзи диловез ва арзгузоштани аҳли башар аз он аст. ташаббуси пешвои муаззами миллат ба аҳли сайёра аз ҷаҳонишавии ҷашни Наврӯз башорат дод ва Наврӯзи васлу иттиҳод ва пайванду ҳамгироии инсоният гардид. қисмати фарҳангии чорабинии наврӯзӣ дар ин боргоҳи илм басорангину хотирмон сурат гирифт. нахуст саҳнаи театр кунонидашудаи донишҷӯёни муассиса пешниҳоди меҳмонону ҳозирин гардонида шуд, ки муҳтавои он аз таърихи бисёр дури Наврӯз, ҳикмату фалсафа ва моҳияти ваҳдатгарову инсонсоздоштаи Наврӯз ва ҷанбаҳои нуҷумии он қисса мекард. пас аз анҷоми саҳнаи театр кунонидашуда аз ҷониби дастаи ҳаваскорони коллеҷи технологияи фарматсевтии Тоҷикистон сурудҳои дилнишине, ки тараннумгари баҳору Наврӯз ва сулҳу ваҳдати пойбарҷои Тоҷикистони азиз буд, рӯҳияи ҷашнии иштирокдорону меҳмононро боз ҳам болидаву пурнишод сохтанд. дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат ва ташкилоту муассисаҳои кишвар, омӯзгорону донишҷӯёни донишкадаи омӯзгории Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент низ Наврӯзи байналмилалиро бо тамоми расму оинҳои он бо эҳсоси баланди ватандӯстӣ ҷашн гирифтанд. симои ҷашнгоҳро шиору овезаҳо ва дастархони идонаи Наврӯзи зебу зинат мебахшид. дар ҷашнгоҳ аз ҷониби коллеҷи технологӣ ва инноватсионӣ назди донишкада ва тамоми факултетҳо намоишгоҳи бошукӯҳи идона ташкил карда шуда, дар он ҳунарҳои мардумӣ аз қабили гулдӯзию зардӯзӣ, ҳунарҳои дастӣ, ҳафсину ҳафшин ва дигар таомҳои миллӣ пешниҳод гардиданд, ки ҳама ин аз фарҳангу тамаддуни волои миллати кӯҳанбунёди тоҷик гувоҳӣ медиҳанд. Наврӯз рамзи ваҳдату сарҷамӣ ва таҳкиму густариши арзишҳои муқаддаси миллӣ ба ҳисоб рафта, дар арафаи он тамоми қишрҳои ҷомеа бо ҳисси эҳтиром ба суннатҳои ниёгон ин ҷашни қадимаи миллиро гиромӣ медоранд. дар ин ҷашн дар баробари омӯзгорону донишҷӯён ҳамчунин меҳмонон аз кишварҳои Ӯзбекистону Эрон ва Чину Қазоқистон иштирок намуданд. бозиҳои гуногуни варзишӣ, ташкили базми шеру суруд, оростани хони наврӯзӣ ва дигар чорабиниҳое, ки хоси ин ҷашни бостонӣ аст, ҷашнгоҳро ба як макони зебои идона табдил дода буд. дар қисмати тантанавии чорабинӣ зикр гардид, ки воқеан ҳамин ҷашни фархунда, ки бо ташаббуси пайгиронаи пешвои мазҳаби миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва кишварҳои ҳавзаи Наврӯз чанд сол қабл соҳиби мақоми байналмилалӣ шуд, ҳамчун қадимтарин ва зеботарин ҷашни мардуми мо
به حساب می رود. همزمان دولت و حکومت تاجیکستان در دوام سالهای صاحب استقلالی با مقصد ارزش‌گذاری به ارزش‌های ملی و فرهنگی از جمله جهت بالا بردن احترام مرتبه نوروز تدبیرهای مشخص را عملی می نماید. در ادامه به یک قطار آموزگاران و دانشجویان که از نوروز تا نوروز از هر جهت فعالناکی نشان دادند سپاسنامه و افتخارنامه سپرده شد. در آخر برنامه فرهنگی آماده نموده هوسکاران دانشکده و اینچنین هنرنمایی مهمانان از کشورهای همسایه خاطر اشتراکشان را شاد نمود. امروزها در تمام گوشه و کنار تاجیکستان و دولت‌های خارجه جشن عمومی ملی نوروز جهانی را در فضای ایدانه و شکوه شهامت خاصه تجلیل می‌نمایند. نوروز جشن قدیمی ملت تاجیک محسوب یافته از نسل به نسل تا به امروز رسیده با تشبث اساسگذار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان جهانی گشت. با تعبیر رهبریت عالی مملکت دلیل اساسی عمر طولانی داشتن نوروز رابطه مستحکم آن با طبیعت و انسان، پیوند آن با سنت و انعنه‌ها و رسم و آیین‌های ملی میباشد. خرسندی آور است که در جماعت‌های دهات شهر استرافشن باستانی جشن اجدادی نوروز را با رعایت تمام رسم و آیین‌های نوروزی تجلیل می‌نمایند. امروز در میدان ورزشی جماعت دهات نوفراج عید نوروز با شکوه خاصه دایر گردید. در چارابینی مذکور نماینده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر استرافشن، ورزشکاران و هنرمندان، آموزگاران و خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی و ساکنان جماعت دهات شرکت ورزیدند. در میدان ورزشی جماعت دهات ورزشکاران رشته فوتبال و والیبال و گشتنی ملی با هم رقابت نشان داده اینچنین کودکان و نورسان به بازی‌های نوروزی بندکشی و بادبرکپرانی مشغول بودند. رمز جشن نوروز که از 7 سین و 7 شین عبارت است با آراستن دسترخوان ایدانه، خوراک‌های با لذت ملی و خوان پرناز ایدانه به هر یک بیننده تأثیرات نوروزی می‌بخشید. در ادامه چارابینی نوروزی ابراز گردید که نوروز جشن فرارسی بهار نازنین، زنده شوی طبیعت، آغاز کارهای کشاورزی و باغداری، ایام برابرشوی شب و روز می باشد. خرسندی بخش است که نسل جوان دوران صاحب استقلالی مملکت از این پدیده‌های امیدبخش بهره‌ور گردیده زیر سیاست فرهنگ پرورانه رهبریت عالی جمهوری تاجیکستان پیروزی‌های نو را صاحب می‌گردند. در ادامه تنتنه جشن نوروز غالبان مسابقه ورزشی والیبال معین گردیده با سپاسنامه و جام مسابقه بین دهوی قدردانی کرده شدند. برنامه فرهنگی از جانب خوانندگان مؤسسه‌های تحصیلات میانه عمومی جماعت ترتیب داده که عبارت از آغاز زنده شوی طبیعت، کشت و کار دهقان، سرودخوانی در گرد دک سومنک نوروزی، رقص ملی تاجیکانه، ترغیب لباس‌های اطلس و ادرس، صحنه‌های هجوی و دیگر برنامه‌های دلچسب عبارت بود. تنتنه جشن مذکور را باز هم رنگین و طبع ساکنان را شاد نمود. قابل قید است که فعلا در 22 کمیته محله و 9 جماعت دهات دیگر شهر استرافشن تنتنه نوروز فرخنده‌پی ادامه دارد. ساکنان جماعت دهات قرطاق شهری ترسانزاده جشن بین المللی نوروز را با افتتاح بزمگاه نوروزی در دهه مدنیت آغاز نمودند. قبلا زمین این موضع بیکار خوابیده بود و در دایره تدبیرهای آبادانی با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی به یک جای زیبای برگزاری معرکه‌ها در دهات تبدیل داده شد. ساکنان کسب و کار گوناگون در بزمگاه نوروزی با هم آمده سرجمعانه این جشن اجدادی را با فرح و خوشحالی و خرسندی بردوام تجلیل نمودند. با مناسبت جشن نوروز دسترخوان ایدانه با انواع 7 سین و 7 شین، سومنک، طعام‌های ملی و شیرینی و کلچقندهای آماده نموده زنان و بانوان آراسته شد. نتیجه وحدت و ثبات کامل، آزادی و صاحب استقلالی بود که با تلاش‌های پیگیرانه سرور دولت و کشورهای حوزه نوروز امکانیت فراهم آمد تا جشن نوروز با تاریخ بیش از 6000 ساله‌اش مقام بین المللی گیرد. امروز نوروز با تاریخ قدیمیش به جهانیان معرفی گردیده عالمیان تاجیکستان را همچون وطن نوروز اعتراف نموده‌اند و این جشن حالا به جزئی تمدن بشری تبدیل یافته است. نوروز جشن است که دلها را به هم می‌پیوندد، محبت را زیاد می‌کند و مردم را به سوی یک زندگی پرسعادت راهنمایی می‌کند. برنامه فرهنگی که از جانب خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی و اهل هنر و صنعت پیشنهاد حاضرین شد، با تجلیل جشن نوروز شکوهی تازه ضم نمود. همین گونه چارابینی‌های ایدانه بخشیده به جشن بین المللی نوروز در دیگر دهات شهر ترسانزاده نیز ادامه دارند. استقبال از فصل زیبای سال بهار نازنین و نوروز جهانی را هیئت آموزگاران و دانشجویان کالج آموزگاری و سیاحی در شهر وحدت با رعایت رسم و آیین برگزار نمودن چارابینی فرهنگی، آراستن دسترخوان پر از ناز و نعمت و سنت‌های خاص این جشن ملی با آمادگی همه‌جانبه جشن گرفتند. هر یک گروه و بخش‌های در این مؤسسه تعلیمی فعالیت داشته
дар гӯшаҳои алоҳида бо пешниҳоди дастовард ва ҳунарҳои миллӣ бо қироати шеру дубайтӣ ва рақсу сурудхонӣ тараннуми арӯси сол баҳори оламафрӯз ва наврӯзи байналмилалиро васф намуда, дар ин рӯз сумалаки наврӯзӣ пухтанд, ки муждарасон аз ин ҷашни ҷаҳонӣ мебошад. наврӯз бузургтарин ҷашни миллии ниёгони мо ба ҳисоб рафта, дорои таърихи ҳазорсолаҳо мебошад. наврӯз пайвандгари насли имрӯз бо расму оин, арзишҳои эстетикӣ, меҳру садоқат ва анъанаҳои ниёгон мебошад. ҷашни наврӯз аз қадимтарин ва бузургтарин идҳои мардумони ориёитабор буда, умри дарози беш аз 6000 сола дорад. тавре ки аз номи он бармеояд, наврӯз рӯзи нав маънӣ дошта, дар аввали соли нави хуршедӣ ба истиқболи соли нав барпо мешавад. наврӯз ҷашни фарорасии баҳори нозанин, зиндашавии табиат, оғози корҳои кишоварзӣ ва боғдорӣ, айёми баробаршавии шабу рӯз дар баҳор маънидод мегардад. наврӯз ҷашнест, тамоми олами табииро зинда менамояд ва деҳқонон дар ин моҳ ба кишт кардан оғоз менамоянд. аз нигоҳи ҳисоби ситорашиносӣ, мувофиқи сарчашмаҳои таърихӣ, наврӯзро дар аввали моҳи фарвардин, ки бо солшумории имрӯзаи мо ба моҳи март рост меояд, ҷашн мегиранд. дар рӯзи наврӯзи ҷаҳонӣ ҳама сарҷамъ омада, хушнудию хурсандӣ намуда ва шурӯъ аз ин рӯз, ки рӯзи нав аст, бо умеди фардои дурахшон ва зиндагии осоишта ният ба тадбирҳои созандагӣ менамоянд. аз савту навои дилнишин ва роҳандозии чорабинии фарҳангӣ бармеояд, ки устодон ва донишҷӯёни коллеҷи омӯзгорӣ ва сайёҳӣ дар шаҳри ваҳдат наврӯзи оламафрӯзро хушу хотирмон ҷашн гирифтанд. доиру баргузор намудани сайругашти идонаи наврӯзӣ дар боғи фарҳангиву фароғатии шаҳри ваҳдат, ки бо ибтикори кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри ваҳдат ва ширкати фаъолонаи сокинон гузаронида шуд, бозгӯи он аст, ки кормандони касбу кори гуногун, наврасону ҷавонон фориғ аз фаъолияти меҳнатӣ бо ҷонибдорӣ аз сиёсати фарҳангпарваронаи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳидоятҳои созандаи пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамроҳи хонадону фарзандон ғановати фарҳангӣ гирифта, бо ин васила нерӯи худро қавӣ менамоянд. иттилоъ дода шуд, ки аз ҷониби кумитаи иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри ваҳдат чунин чорабиниҳои фарҳангӣ ва сайругашти идонаи сокинон дар рӯзҳои таҷлил аз ҷашни наврӯзи оламафрӯз бо роҳандозии барномаҳои ҷолибу рангини фарҳангӣ ва ширкати беҳтарин ҳунармандону сарояндагон пайваста роҳандозӣ карда мешавад. имрӯз дар шаҳри душанбе бахшида ба эълон гардидани соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ҳамоиши байналмилалии илмӣ амалӣ баргузор гардид. шарҳи бештар дар таҳияи зоир Насруллозода. ҳифзи пиряхҳо асоси таъмини амнияти обӣ, озуқаворӣ, энергетикӣ ва экологӣ. таҳти ҳамин унвон бо ташаббуси агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба эълон гардидани соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва 21 март рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ҳамоиши илмию амалии байналмилалӣ бо иштироки коршиносону тадқиқотчиёни ташкилотҳои байналмилалии соҳавӣ ва олимону профессорони академияи миллии илмҳои тоҷикистон баргузор гардид. зимни ҳамоиш аз ҷониби баромадкунандагон қайд карда шуд, ки ҳанӯз моҳи марти соли 2021 зимни нахустин ҷаласаи пешвоёни эътилофи обу иқлим пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қайд карданд, ки обшавӣ бо суръати пиряхҳо дар баробари зиёдшавии истеъмоли об, ки аз афзоиши аҳолӣ ва рушди иқтисодӣ вобастагӣ дорад, метавонад ба оқибатҳои манфӣ оварда расонад. бо назардошти ин пешвои миллат пешниҳод намуданд, ки ҷиҳати тамаркуз кардан ба масъалаи мазкур дар сатҳи байналмилалӣ соли 2025 ҳамчун соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо ва рӯзи байналмилалии ҳифзи пиряхҳо эълон карда шавад. инчунин қайд карда шуд, ки аллакай 5 ташаббуси ҷониби тоҷикистон аст, ки бо қарори ассамблеяи созмони милали муттаҳид қабул карда мешавад.
аз ҷумла соли 2003 соли байналмилалии оби тоза, 10 солаи байналмилалии амал об барои ҳаёт, соли 2005-2015, соли байналмилалии ҳамкорӣ дар соҳаи об 2013, 10 солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва ташаббуси охирин соли 2025 соли байналмилалии ҳифзи пиряхҳо аз ҷониби эътилофи обу иқлим зимни ҳамоиш маърузатчиён вобаста ба масъалаҳои ҳифзи пиряхҳо баромад намуда андешаронӣ намуданд. роҳандозии мусобиқоти варзишӣ хусусан дар фасли зебои сол баҳори нозанин маъмулӣ аст. ба муносибати ҷашни ҷаҳонии наврӯз дар шаҳри хуҷанд мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футбол ташкил ва роҳандозӣ шуд, ки он байни наврасони 9 то 13 сола доир шуд. дар ин тадбири оммавӣ 16 дастаи футболи наврасон аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон иштироку маҳоратсанҷӣ намуданд. гузориши хабарнигори мо Абдуваҳоби Абдусаттор. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футбол байни наврасони аз 9 то 13 сола дар майдончаи футболи Федератсияи футболи вилояти Суғд воқеъ дар шаҳри Хуҷанд давоми 3 рӯз идома ёфт ва рақобату маҳоратсанҷии 16 даста аз ҷумҳуриҳои Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон ба хотири ба даст овардани ғолибият дар ҳузури доварон ва садҳо нафар дӯстдорону ҳаводорони ин намуди варзиш ҷолибу диданӣ сурат гирифт. ин чорабинии байналмилалӣ бо иқдоми Федератсияи футболи Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш баргузор гардид, ки дар рушду оммавияти футбол нақши муҳим дошта байни наврасон дӯстию рафоқатро тақвият мебахшад. дар маросими кушодашавии мусобиқа таъкид гардид, ки дар Тоҷикистон таҳти роҳбарию роҳнамоии сарвари варзишдӯсти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ибтикороти наҷибу шоистаи президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ майдонҳои хурду бузурги бозии футбол бунёд ва барои дастаҳо шароити мусоиди машқу тамрин фароҳам оварда шудааст. мусобиқаи байналмилалӣ оид ба футбол байни наврасон дар ду гурӯҳи синнусолӣ идома ёфт. дар байни футболбозони 9-10 сола дастаҳои мактаби махсуси футболи вилояти Суғд, Спартаки шаҳри Тошканд ва Суғд 87 ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро соҳиб гардиданд. дастаи мактаби махсуси футболи вилояти Суғд дар байни футболбозони 12-13 сола ба гирифтани ҷои якум мушарраф шуд. мақоми дуюму сеюмро дар байни футболбозони ин синну сол дастаи Фарғона ва клуби футболи Фемили ҷумҳурии Узбекистон соҳиб гардиданд. ба ғолибони ин мусобиқаи байналмилалии варзишӣ дар фазои тантанавӣ ҷом, медал, ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд тақдим карда шуд. Хотелось бы выразить огромную благодарность в первую очередь организаторам за то, что организовали данный турнир. Это дает огромный толчок в мире детского футбола. Дети наши будут лучше играть, так как это дает опыт. Соревнования прошли отлично, нам очень понравилось. Очень гостеприимная страна, гостеприимный город, вообще люди добрые. Сегодня я последние игры смотрел, финал между Узбекистаном, то есть Ферганской областью, и местной командой Сагдийской области. Финал должно быть так, то есть они играли ничью, то есть 1-1. Потом по пенальти проиграли команда гости с Ферганской области. мавриди зикр аст ҳои мамлакат дар вилояти Суғд дар самти таъмини рушди футбол тадбирҳои зарурии амалӣ ва барои дастаҳо шароити мусоиди машқу тамрин фароҳам оварда шудааст. аз ҷумла дар давоми 7 соли охир дар шаҳру ноҳияҳои вилоят 379 иншооти варзишӣ, аз ин 2 варзишгоҳ, 372 майдончаи варзишӣ ва 5 маҷмӯаи варзишӣ мавриди истифода қарор дода шуд, ки амалӣ намудани ин тадбир дар оммавияти футбол нақши муҳим хоҳад дошт. ҳоло дар вилояти Суғд дар маҷмӯъ 49 варзишгоҳ ва қариб 2000 майдончаи варзишӣ, ки 70% он ба рушди футбол равона шудааст, мавриди истифода қарор дорад. با آموختن زبان‌های خارجی نورسان و جوانان امکان پیدا می‌نماید که به آموزش بی‌ممانعت علم‌های معاصر دست یابند. زباندانی همچنین استفاده تکنولوژی معاصر را آسان نموده برای معرفی دستاوردهای نوین مهم می‌باشد. با این مقصد در دانشگاه بین‌المللی زبان‌های خارجی تاجیکستان به نام ساتیم اولغزاده مراسم گشاده‌شوی کورس تکمیل اختصاصی آموزگاران محلی زبان کوریایی برگزار گردید. گزارش در این خصوص
омӯзиши забонҳои хориҷӣ як ҷанбаи муҳими ҳаёти инсонӣ муосир мебошад. Он на танҳо барои шиносоӣ бо фарҳангу анъанаҳои дигар кишварҳо мусоидат мекунад, балки барои рушди тафаккур, ҷаҳонбинӣ ва хотира имкон медиҳад. донистани забонҳои хориҷӣ, хусусан забони русӣ, англисӣ, хитоӣ, кӯриёӣ барои робитаи самарабахши давлатҳо бо ҳамдигар дар бисёр соҳаҳои ҳаётан муҳим, илм, сиёсат, маданият, санъат ва ғайра ногузир аст. имрӯз бисёр ҳеле шудам. ман инҷа зиндаги кардани бисёр гузашт. хусусан табиат, фарҳанг, одамҳо ҳамин ки бошад бисёр нағз то ҳол зиндаги карда истодам. хусусан тахрикию ҳамин ки бошад карест ки бисёр монанд дорад. бо ҳар сол донишгоҳ кор мекунаду донишҷӯ ҳам дилсоб кӯшиши карда истодааст барои аввал мо зиндагӣ кардани хуш дорам. имрӯз иқтисоси кӯриёӣ кушодашавӣ шудагӣ барои аввал бисёр ҳам маъқул. ҳамзамон зимни мулоқот ҷонибҳо оид ба ҳамкориҳо мубодилаи афкор намуда, оид ба курси такмили ихтисос ва омӯзиши ин курс суханронӣ намуда иброз доштанд ки ташкил ва оғози курси мазкур барои баланд бардоштани сатҳи касбии омӯзгорони маҳаллӣ ва дар сатҳи хуб омӯзонидани забони кӯриёӣ дар Тоҷикистон зарур ва саривақтист. инчунин пас аз маросими кушодашавӣ дар замони имрӯз омӯзиши забонҳои хориҷӣ кафолати пешрафти ҷомеа, тараққиёти техникӣ, татбиқи навгониҳо, кашфиёту ихтироот ва аз ҳама муҳим комил гардидани шахсият ва ҷаҳонбинии васеъи наврасону ҷавонон ба ҳисоб меравад. мо бо омӯхтани забонҳои гуногуни олам аз маданияту таърихи онҳо бархурдор гардида метавонем ба ин васила муаррифгари миллати хеш дар арсаи олам бошем. ҳамин тавр зимни кушодашавии курси такмили ихтисоси омӯзгорони маҳаллӣ барномаи фарҳангӣ фароғатӣ ки инъикосгари таъриху тамаддун ва санъату фарҳанги ҷумҳурии Кӯриё ва ҷумҳурии Тоҷикистон буд, манзури ҳозирин гардонида шуд. бо мақсади мутобиқсозии шароити забономӯзӣ ва амалисозӣ барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 дар ноҳияи Данғара фестивали забони русӣ баргузор гардид. маълумоти бештар дар гузориши Салоҳиддини Неъмат. дар доираи амалисозии барномаи давлатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 раёсати маорифи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон моҳи февралро дар ҳама муассисаҳои таълимии ҳудуди вилоят ҳамчун моҳи омӯзиши забони русӣ эълон намуда дар ин самт озмуну маҳфилҳои судманд ташкил намуда буданд. ҷиҳати натиҷагирӣ аз моҳвораи мазкур дар ноҳияи Данғара фестивали забони русӣ баргузор гардид ки дар он масъулини раёсати маорифи вилояти Хатлон, шуъбаи маорифи ноҳия, омӯзгорони фанни забони русӣ ва хонандагон ширкат доштанд. дар ин чорабинӣ хонандагони фаъоли муассисаҳои таълимии ноҳия дар баромаду ҳунарнамояшон фарҳангу таърихи миллати русро нишон дода, порчаҳои шеърӣ ва қиссаву достонҳои русиро бо маҳорати баланд қироат намуданд. мавриди зикр аст ки пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатии солонашон ба Маҷлиси олии мамлакат оиди омӯзиши забонҳои хориҷӣ бо таъкидҳои мушаххас иброз доштанд ки дар шароити рушди босуботи ҳамкориҳои байналмилалӣ ва вусъат ёфтани ҳамгироии Тоҷикистон бо ҷомеаи ҷаҳонӣ талабот ба мутахассисоне ки сатҳи касбияти баланд дошта забонҳои хориҷӣ махсусан русӣ ва англисиро хуб медонанд рӯз ба рӯз меафзояд. дар оянда мо ният дорем ки дар асоси нақшачорабинои раёсати маориф вилояти Хатлон, дар асоси нақшачорабинои маорифи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара ин чорабиниро боз дар сатҳи хуб гузаронида омӯзиши забонҳои хориҷиро дар ноҳия хубтару беҳтар ба роҳ монем. боварӣ дорам ки бо роҳандозии чунин чорабиниҳо минбаъд мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳия дар семинарҳои доимамалкунандаи ноҳия чунин чорабиниҳоро роҳандозӣ мекунад ва бо роҳандозӣ намудани чунин чорабиниҳо мо метавонем амалигардонии барномаи давлатии таҳким таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ барои солҳои 2020-2030ро амалӣ гардонем. таъкидҳои сарвари давлат ҳам нисбат ба омӯзиши забонҳои хориҷӣ аз ҷумла забони русӣ ва англисӣ ки аз зинаи аввали таҳсилот яъне таҳсилоти томактабӣ бояд шурӯъ шавад дар ноҳияи Данғара имрӯз мутахассисон мерасанд ва мувофиқи
маълумотҳои ба даст омада дар тамоми муассисаҳои таълимии ноҳияи Данғара имрӯз бо мақсади омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ чорабиниҳои гуногун гузаронда шуда истоданд. раёсати маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон баҳри иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат дар самти омӯзиши забонҳои хориҷӣ тибқи нақшачорабиниҳои тарғизӣ намуда баъди натиҷагирӣ аз моҳвораи забони русӣ моҳи апрелро дар муассисаҳои таълимӣ ба омӯзиши забони англисӣ мебахшанд. дар охири чорабинӣ омӯзгорони фанни забони русӣ якчанд муассисаҳои таълимии ноҳия ҷиҳати фаъолияти назаррас бо сипосномаҳои шуъбаи маорифи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара қадршиносӣ карда шуданд. Салоҳиддини Неъмат, Завқибек Абдураҳмон, ноҳияи Данғара, Ахбор. давоми солҳои охир дар пайи амалӣ намудани нақшаву барномаҳои мушаххас, беҳтар намудани сифати таълим ва ҷавобгӯи талаботи замон ба роҳ мондани он ба масъалаи омӯзиши забонҳои хориҷӣ таваҷҷӯҳи хос равона мегардад. дар ин замина бо мақсади омӯзиши забонҳои хориҷӣ аз ҷумла русӣ ва англисӣ дар ноҳияи дӯстӣ озмуну фестивалҳои маърифатӣ доир гардид. гузориши Самандар Шоев ва Искандари Саид дар ин хусус. дар ноҳияи дӯстӣ давоми як моҳ буд ки дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ омӯзиши забони русӣ баргузор гардид ва дар ин рӯз даври ҷамъбастии фестивали забони русӣ натиҷагирӣ карда шуд. дар ин фестивал хонандагони фаъоли муассисаҳои таълимии ноҳия ширкат варзида донишу маҳорати хешро нишон доданд. дар чорабинӣ хонандагон маҳсули эҷодии худро ба намоиш гузоштанд ки писанди иштирокдорон гардид. хонандагон баробари такмил бахшидани сатҳи забондонии худ ҳамзамон манзараҳои зебои табиатро тасвир намуда пешкаши аъзои ҳакамон намуданд. фестивал аз бахшҳои гуногун аз қабили иншои беҳтарин, расми беҳтарин ва сурудҳо бо забони русӣ буд ки муҳассилин онро бо самимияти зиёд иҷро намуданд. طبق نقشه چرابینی های ریاست معارف ولایت خطلان ماه مارس پورا ماه آموزش زبان روسی بود که امروز جنبست آن در تالار قصر فرهنگ برگزار گردیده است که از آن نتیجه گیری کرده می شود. امروز خوانندگان باشد با یک روحیه بسیار هم خوب با یک ذوق بلند زبان آموزی امروز در چرابینی امروزه اشتراک دارند و مهارت و ملکه خود را نشان داده ایستادند. قید کردن با مورد است که حکومت مملکت بهره بلند برداشتن سویه دانش‌اندوزی نسل نورس و جوان و وسیع نمودن سطح جهانبینی آنها تدبیرهای زیادی را راه‌اندازی کرده همه‌ساله شرایط و امکانیت‌های معاصر را فراهم می‌سازند. همین است که جوانان کشور با دانش و مهارت و ملکه ذهنی و جسمانی خود در تمام آزمون و المپیادهای سطح جمهوریوی و بین‌المللی شرکت ورزیده تاجیکستان را بین دیگر دولت‌ها معرفی می‌سازند. با اطلاع مسئولین شعبه معارف ناحیه دوستی طبق نقشه ریاست معارف ولایت خطلان ماه اپریل سال روان در همه مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه روندی از خود نمودن زبان انگلیسی به راه مانده شده و این وسیله سطح دانش اندوزی خوانندگان باز هم بالا خواهد رفت. سمندر شویف، اسکندر سعید، ناحیه دوستی، اخبار. بینندگان گرامی، نشر مفصل برنامه اطلاعاتی اخبار خاتمه می‌یابد. خیر سلامت باشید.